Салому алейкум, мардуми Ютуб. Хуш омаде, бародарои азиз. Ку эфира поделиться кунем ба тамоми ёру дӯстотон. Ссылкаи эфира дар шабакаи Телеграми Исмоил Тоҷик партофтум. Кадомоитон ки мехоҳед дар эфир ҳамроҳи мо суҳбат каранд, Телеграм дар ҳарфҳои калон инеми тоҷикӣ қати Исмоил Тоҷик нависонен, Телеграми ман мебуро. Ҳамуҷа дуроен, як ссылка мондага, ссылкаи эфира рӯи ҳамуда меҷиқен, присоединиться мебуро. Хе, я экрани сиёҳак мебуро, дар поёнаш присоединиться нависага. Ҳам присоединиться-ра меҷиқен, рост эфири мо мебиен, ҳамроҳи мо суҳбат мекунем. Как жизнь, чемпион? Алҳамдулилло, все нормально, брат. Салом алейкум, сози, хуби, бародар? Мешава, алҳамдулилло. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулилло, бародар, алҳамдулилло. Чӣ ҳол дорӣ, бародар? Хуби, тенҷи худат, саломатиёт хуба? Овозу часпидеса. Гӯшт, бародаро, ай 520 рубл сар меша то биромадагӣ то 700, 710, 750, то 800 ам аста. Чанд намуд гӯштай, лаҳмай, уну бо чанд хеле. Яки гӯштои беҳтарин. Ман ҳаминҷа як 35 километр мерам, ҳамин Исмоил гӯшт гирифта мебиём. Бениҳоят гӯштои беҳтарин. Саломат бошӣ, саломат бошӣ, ака. Чӣ ҳол дорӣ? Тинч, худо ба шукр, секин. Ва ҳамин ҳама отписаться кардагӣ, якта худо ҳамин тининг уведомление биёд, сразу медурам. Хо клиент дорам, хо автобусам, мемонам, чақчақи тамошокар гӯш кара мешинам. Хуш омадӣ, хуш омадӣ. Салом алейкум, ака Исмоил. Сар буромад, о, сар буромад, сар буромад, бо пастиш кардем, пароша гирифтем. Эй, мардуми нав, рӯзи якшанбе. Гап нест, гап нест. Я одам несонда, ай Лахта Центр, ай 78-ум этаж. Эҳе, мардуми боло, салом алейкум. Ӯ баландиёда чӣ мекови, 78-ум этаж дам мега. Дилшод Қурбонов несонда: салом, ай Лахта Центр, ай 78-ум этаж. Салом, айнои бачаҳои Регар, Кудрова. Зинда боше мардуми Кудрова. Биёен охи, чо мардуми Кудрова шумо наметов намехӯрен тарафи кафеи мо? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, бародарҷон. Дига хуби, созӣ, ҳама тарафа хубӣ? Паноҳтон ба Худо, Худованд паноҳашо нигаҳдор. Сеош давом дора, биё. Рӯзи якшанбе ҳисоб багир, рӯзи якшанбе ман сартарошон мебиём. Сачоқ тамгир биё, ҳиҷома карданӣ бошад, тагир биё. Ҳиҷома мекунем, як сабук кунем. Биё, гап нест, брат, давай. Хуб, хайр. Хоб, салом алейкум аз Санкт Петербург. Мардуми Санкт Петербург чӣ ҳол дорем? Ман худам дар Питермо. Айнон бачаҳои Хованка, бачаҳои Хованка, зинда боше қабристони Хованка. Москва, зинда боше мардуми Москва. Чӣ ҳол дорем? Хоб, салом алейкум, ака, аз Екатеринбург салом шумода. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Э, чизера шикастӣ? Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Чизера шикастӣ? Аҳа, киҷои ман ту? Ман дар прямой эфир мо киҷо? Муртазо, мантура гир бар ман, аво мехӯрам. Ин якяй ай ман манту бардошти? Ман сер будам охи. Хай, биё, мехӯрам. Ай шумо? Э, ман намехӯрам, биёр ха. Намехӯрдуму. Як чӣ биёр? Хоб, як ложка биёр. Салом алейкум. Гавзам бародар дуромадагӣ озод намеброяд. Мегӯм ки заҳра бихӯри қатъияму ҳақоратҳои кардаги дар ҳамин эфир заҳра бихӯрӣ. Фаҳмидӣ? Ту ҳамун хоини худозадаи дафша тезайҷа. Заҳра бихӯр падар қатъиям ҳақоратҳои Чун шумо иқа беномусе, ман ҳамин рӯи эфир нависондагим ки илтимос надроен, ҳамин эфири дӯстона чӯ медаи медроед ҷое ки ҳақоратҳои кардаги ман туро ҳақорат намекунам. Э беномус, ҳамин одама маърака да файрод накунам, биёе ранги беномусӣ мешава инохи. Заҳра бихӯр. Файрод накунам. Эфир ҳақорат намекунам, баъд эфирам турам дашном намекунам. Фаҳмидӣ? Кали ман дафшав худозадаи беномус, дафшав тез. Даҳад ранги туалет дори хоинаму шумо фаҳмидем хоин чоплусои хоб зада. Охи чӣ да медрои ҳамин эфири ман? Ҳамин эфири ман чӣ да медрои? Эй хоини худозада, эфири ман чӣ да медрои? А? Чӣ да савол? Ини ман ту да маъқул нест, мурданӣ медрои эфири ман охи. Зинуктон мегирад ай хеле, а? Хеле саволо метишон, зинукшон мегирад. Жиндӣ нестӣ мабодо. Эй бародаро, илтимос, кадоме ки ҳақорат мекунад ё ба нияти ҷанг дуромадания, илтимос надроен, ҷазир накунен, асренро вайрон накунен. Охи ҷе хурдесе ман охи. Ҳамин эфир ма гуфтум намехӯрам ки дар ҳамин эфирам оварам маҷбур. Салом алейкум. Я мо ҳақорат кардаги буд дуромада. Пахши мустақим нишон шамс. О, бародарои азиз, хуш омаден. Иҷа мантухрак, мантухрак рафтесай, мантухрак. Манту мехӯрем иншоалло. Я нон, я сабат биёр ноном. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Абдулазиз Абдулҳамидов, садқаи номи инсон шавӣ, садқаи номи амо Абдулазиз шавӣ. Ту номи Абдулазиза ҳайф кардӣ. Эй, номи Абдулазиза ҳайф кардӣ. Садқаи номи Абдулазиз шавӣ. Тура падарат ба ҳазор орзуву умед Абдулазиз ном монд ки бачам фарзанди муъмину мусулмон шава гуфта ин омада ту монда, ту шарманда карди номи отат монда гирад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мантура зан ҳам бас мезанӣ. Салом алейкум. Алҳамдулиллоҳ. Алҳамдулиллоҳ. Салом Исмоил бо иштиёитон. Шумо дам бо иштиёитон. Ва алейкум ассалом, иштиёитон. Шалпар намешавад хӯрданам. Нав хӯрдесам, э. Уғот як гаш шӯрбо хӯрда будум, бо ин нав хӯрдесам. Мантура бин, мантура. Мантуи девон, ту беақли гавфа. Абдулазиз. Охи ту ҳақорат кардӣ, ношигрӣ сарат шава. Манту 300 рублай. Бовар кунем, мантуи киногӣ ай, киногӣ. Я салфетка биёро якада, э. Ай да ҳамин дунё хурди гашти неки. 1000 бор шукр. Алҳамдулиллоҳ. Аллоҳра ба 1000 бор шукр ба неъматош. Ту изо надорӣ? Не, изо намекашам. Чӣ изо кашам? Чанд донаш 300 рубл? Я порсуш. Салом алейкум Исмоил. Аввал 5 дона буд, калон калон, э хеле майда майдаак буд. Дига набуд, манту буд, хеле манту набуд, ози хеле манту харидем. Дидеси я нохина? Дидеси мантуро ё не? Мембри бирай намозота хон. На, у намозо ма хондам. Ту мембри худат рави намозота хони, худо зада. Фад меги ки дар бари ман ховай мега, мемири, рави намозота хони. Ту шома нахонда боши, хел даф шав, рав, шом қазо шуд, хел рав, шом тахон. Дар эфири ман чӣ мекоӣ? Охи ака, як порсиш чанд дона дорад? Чор дона. Абдулазиз Абдулҳамидов. Падарат Абдулҳамид ном дора? Чӣ номи хушрӯай, Абдулҳамид. Лекин падарат натонистай фарзандоша тарбия дода. Падарат, значит, бетарбия гузаштагӣ будай худаш. Бардор. Ина чака. Чакаро дидем? Илтимос, э мардум, ҳақорат накунен, илтимос. Хуш омадед. Найсонда падар. Ҳазор раҳмат. Падари мо дар зери хок хок ба ҷура, ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат. Э қандо тазан. Бовар кун, қандо тазан. Падар надошта бошӣ, хай ҳеҷ чиз намегӯям. Лекин падар дошта бошӣ, бар падарот налат. Дидесам, бародар, як секунд. Бро, як шоя. Ҳафтум да? Панҷум дам ҳастай 19 000, ҳафтум да ҳастай 19 200. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Ҳамин ҷа ман нависондум, илтимос, ҳақораткунон надороем, бодр омадиям. Ака Исмоил, калапоча ҳаст? Калапоча не, неста. Ҳамин калапочаро ташкил кардам дар коро, ба худо, ҳама мепурсанд. Калапочаро ташкил мекунем. Ки розиай? Нависонед дар комментария. Оё розӣ ҳастем, ки мо калапоча ташкил кунем? Калапоча. Э, дига ба ман мешинам, калапочаро мезанам. Ними калапочаро худу мехӯрам. Бо кош ки авқоти дӯстдоштам набошад. Ман шуморо нагуфтам, навистам. Приятный аппетит. Дар эфири дигар миллатҳо медрои, ягон кас гапҳои қабеҳ. Хуш омадӣ, бародарҷон, бахшиш, ака, эфира ман сар додум. Бу э бача, авқот тайёр будай ку, Исмоил, авқот гизалай. Хуш омаданд, хуш омаданд. Рӯдоош прямой анзиқ нашавӣ, бачаҳо. Чӣ да хӯрданта реклама мекунӣ? Марҳамат карда биёед, бародарои азиз, мана ман хӯрдан, ман реклама мекунам. Кафеи Исмоил Тоҷик дар шаҳри Санкт Петербург, дар метро Приморский, Железноводский 68, даҳани дари метро Приморский да. Биёед, ана михе мантуои гизала гизалаи зур зур дора. Ин манту ба фарш нест, ин манту ба гӯшти хунук задагӣ нест. Як чой наоварем, ба авқот оварем. Ман сер будум, ҳамин оваре гуфте, хир хӯрдум бо. Ака, як чойам биёрем. Ман ана ҷура, ин манту ба гӯшти тозаи, ҳамин қима қима, гӯшти реза реза лаққат. Алҳамдулиллоҳ. Ана ҷура, ин чака, чака, чака мехӯрен, чака. Э, зинда боше, гап нест, калапоча да ҳама овоз додесай, ба худо. Эй, ҳама калапоча гуфтиса. Ака, ман шуморо нагуфтам, акаҷон. Кира гуфтӣ ба? Хӯрдан ман барое ки кафем реклама кунам, кафеи худ ба худам реклама. Исмоил, задагии майдачара э ношигри, ҳам майдачаву калончаи шумо шава. Ман намекунам ҳамин корҳоро, истифода намебарам ҳам хеле чизоро. Шумо девона ин чиен? Ман ҳамин ина чой қатӣ, ними чой як ба яки дирага қатӣ кайф мекунам худам, ҳам ранги задагиҳо мешавам. А бача, алҳамдулиллоҳ, ман намекунам, истифода намебарам хеле чизоро. Бародаро, шумо чой хелем? Ҳами қаме нависен, ҳами гапҳоро мегӯм, бовар намекунем. Э, самбуса заказ кун. Э, акай Рустам, саҳар я илоҷ ки самбуса биёрмона. Э, зинда боше, зинда боше. Реп читает, нависонда. Исмоил бародар, жулкаи ту бемайдача намешава. Ман, бародар, бовар кунӣ накунӣ, намебарам ҳами хеле чизоро. Ман ҳами мегум, қасам мехӯрам, шумо чӯ бовар намекунед. Ман намекунам ҳами хеле чизои шумо мегем, на истифода намебарам. Чи шумо, ман агар хеле чизои истифода барам, мумкин гова ба ҳаму бандушу ҳемшу. Салом алейкум, ака. Одами нав дуромадагӣ, салом алейкум. Одами нав дуромадагӣ, овоз намебиё. Қани, ҳамо эфири ман дуро, овози ҳамин бача омадеса. Ака, худу тандур монӣ намешава самбуса кунӣ. Тандур мону меша, ҷо майдатара. Ака Искандар, ба пеш гӯед. Искандар, ба пеш. Ҳаст овозат. Э, зинда бошӣ. Овози ман, овози вай наомад. Не, нест овозаш. Э, ҷура, нигоҳ кун, нона мегирем. Ман нона ба нон мехӯрам, бовар мекунем ина шумо? Инаме нон бошаку, нона бо ба нон мехӯрам. Мантура агар не бенон мехӯрам, ҳам ба нон мехӯрам. Оша ба нон мехӯрам, нонпалава ба нон мехӯрам даже. Ҳами ки ранги ман ай бода ҳамиҷа нависона канем, ки ай ҳамиҷа ранги ман нона ба нон хӯра. Ҳамиҷа любой авқота ба нон мехӯрам, ман наметонам бенон хӯрда, наметонам. Ки ай ҳами хеле бо сонда. Э, ганда майдачара мезани, ранги асп мехӯри, ташнагида мурда. Мага, мага, нависондагӣ. Ина ман се намуд қасамай: валлоҳ, биллоҳ, таоллоҳ қасам мехӯрам. Ман ҳами чизои шумо гуфтасен, ягон чиз истифода намебарам. Фаҳмидем, бародаро? Ай ки ҷо пайдо шуд Хусрав? Салом аз Фархор, мардуми Фархор зинда бошӣ. Салом, Иштиёқ, зинда бошӣ. Ман ҳами приятный аппетита. Ман ҳама ҳама чиза ба нон мехӯрам, ҳама хеле даку. И эфири валдаку, ҳамин подписчикои ман ҳамаш ранги хидмат. О, дорум, ҳам масша дорум, ҳам капсулаша гу, ҳам масшай, ҳам капсулаш, любой чишаста. Эй, о, ман дар эфирам, акаҷон, салом алейкум. Чӣ хеле, ака, сози нағзи? Эфир ду манту хӯрдесем. О, ҳам масша дорум, ҳам капсулаша. Эй, и подписчикои ман ҳамаш ранги хидмам, бовар кун. Ҳамиҷа касе мебиё, мега ман подписчиктум ку, анами қадарай мемона таваққа дар пешаш, ранги худм мехӯра. Колхози бирем, успеть мекунем. Оҳояй, биёен. Э, мардум, акара намедонен, чӣ майдача майдача дорен. Иқаи шумо бангӣ шудем, ба ҳамара бангӣ мебурорен. Ҳавая гӯ Фирдавс Раимов, бовар кун, намефаҳмам. Ман худман, бародар, даже чоя ба нон намехӯрам. Фатири гардхел хӯрдагӣ, гардхелш чӣ хеле бо и фатир? Ин хеле фатирша нафаҳмидем. Ва чӣ фатира гардхел? Бо иштиҳои таом, саломат бошед. Ака, ҳамин Москвада мешинен, як мешитем. Иншолло мешава, перед сном есть вредно. Э, ки гуфта и гапа? Перед сном даже два табақ есть надо. Шав кор мекунӣ. Дар қиртиқат ризқира бумбири. Астағфириллоҳ. Чӯй хедои безеб дорӣ? Холова Мавлуда. Апай азиз, чӣ зарарам расида, тай хеле дуом карест? Е, хеле дуои безеб наку. Ай, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Я апам занг задай, мега ки ту, мега, мантура хӯрдӣ, мантура хӯрдӣ, мега, ба ҳамун дастат, мега, бинӣ такофтӣ, мантура хӯрдӣ, бо да танат дастота тоза карӣ, мега. Ман намедонам, ман кай хеле кара бошам, дар ёдам нест. Исмоил, эфир чӣ хел дроем? Кадом нафарое ки мехоҳанд прямой эфири мо да дуромада иштирок кунанд, қати мо суҳбат кунанд, чахчах кунанд, ссылкаи эфир дар шабакаи Телеграми мо мондагай, метавонед дуроен дар ссылкаи эфир, ана через ҳамун ссылка биёен, эфирда суҳбат кунем. Акам, менависам, ҷавоб наметен. Ҷавоб додесам ку. Ака ҷон, дошта бошӣ, биём, ду каса бизанем, бисёр хирак мекунем. Чӣ? Мага, мага, қасам хӯрдум, ту қасам да бовар намекунӣ. Ту чӣ хели баро, чӣ хели инсони дар қасами хӯрдагӣ? Ака, худтон ки любой чира ёвен мезанен, хиёл каре ҳама ранги шумоай. Зинда бошӣ, зинда. То чанда кор мекунад? То соатҳои 11, 12-и шава. Исмоил, дар эфир хӯрданро бас кун. Яке гушна ҳаста, яке серай. Не, ҷура, фатири беоб гардхел мешавад. Э, мо давая фатири кӯракӣ мегӯянд, фатири кӯракӣ. Ака, вақте эфир мекунӣ, ба худо мегӯм, бишинем эфирда. Не, апа гушна, гапаш ҷонша гуфтӣ. И додар беҳад бачаи хубай, саломат бошӣ. Файзи Низомов, салом алейкум, брат. Мо қати Файзи Низомов, ҷура, Данғарада я ҷоя шикатур мезадем. Меоваранд сатили шӯрбора, дуриш анами қамқа сағал дошт. Э, бовар ки, анами хе сағал чиндагӣ мезадем шикатура, меомадем. Э, бовар ки, ҳамунҷа роҳат кардем. Ман Файзин ҳамин нашоти хӯрданаш зур будам, гили чизера меовард, мехӯрдем. Э, Данғарада кор кардем ку. Шӯрбо sakkiz порс ҳаст, ҳашт порс шӯрбо ҳаста, шӯрбо мегӯям. Ва алайкум ассалом ва шери нар, меҳнат мекунӣ, ошиҷон шуд, саломат бошӣ. Дасти худум, даҳани худум гӯ, ӯ хали кунӣ, ба мазза мешава, нависа. Чашм медрӯ, эфир да нахӯрен, акаҷон. Не, чашм намегирам, ана ҳамун қахшро мехӯрен. Салома, э, акаҷон, дорӣ, биём, бизан. Астағфирилло ку. Чойи дурагаш хеле чой дурага. Тарзи тайёр кардани чоя мефаҳмонам, то нигоҳ кунем. Ман ами чойника пеш донда мемонем, чой дурага меша, нигоҳ кунем. Ҳоли бес, анами чойи дурагара мегирен, як қошуқ чойи кабуд медозем, айрӯш як қошуқ чойи сиёҳ медозем, бо як қошуқча, як қошуқ камтар, ау якум дохтакитам камтарак, як қошуқ чойи кабуд медозем, бо як камтараки дига як қошуқ чойи сиёҳ медозем. Хеле як ябора не, як иқа кабуд, иқа сиёҳ, бо иқа кабуд, бо иқа сиёҳ, эташкаш мекунем. Ба ҷура, ова ай болош мерезем, ова ай болош мерезӣ. Эй вай, чой хӯрдаш дигар. Шуморо манту хӯрдасе? Ҳамин мантуи шумо буд, ман додам, насиби ман буда. Охи, дер кунӣ, насиби ман меша, чизе бошад. Барои ҳамин чизеро бардошта, сурасаш рехреки ман мегирам, шад. Тайрона мекунад дига. Исмоил ҳамун шеърта бихон. Кадом шеър ман? Хоб, кадом шеъра мегӣ? Ака, шумо ранги ман хӯрдана дӯст медорӣ, ошава. Саломат бошӣ. Ман бародари ту бошум, биём. Астағфирулло. И мага худаш задагӣ ранги хар нолиш дорад. И Исмоил на ақл дора, на тамиз. Хай, ақл надорам, тамиз надорам, чӣ мекоӣ дар канали ман охӣ? Ҳа? Ту ба одоб ма, ин намирдӣ ака, ту ба одоб ма бо тасиё кунам. Як кошки да астағфирулло. Ака Исмоил, зинда бошем, беҳтарин ака, Аллоҳ ёру мададгор. Омин, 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 омин. Чӣ тафаккуре дар вилояти Бадахшон дорӣ, бародар? Барои бародарони бадахшонӣ дилу ҷони моанд, дӯстшон медорам. Бародаранд. Бародарам, бародарӣ ба ҷону дил. Бародарӣ ба ҷону дил. Ина Бадахшон, иҷа биё. Иҷа биё. Иҷа биё, иҷа биё, иҷа биё. Иҷа биё, дар эфир дикаса чақчақ кунем. Як сара ҳуй кун бинан охи. Ина мардум, мардуми Бадахшонан ҳамино. Ака Искандар ба пеш бугӯ. Мардуми ака Искандар ба пеш. Исмоил, кам бихӯр, дам кардӣ. Эх, Худованд, ҳамин барори кор ба фаромӯш накунӣ, адреси кафе нависта роҳӣ кун. Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Ба як бо як кошиқи дига сияҳ мерезӣ, аҷоиб мешавад. Барои кулобиё чӣ? Мардуми Кулоб зинда бошен. Кулоб ба пеш. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом, Исмоил, созӣ? Омадагӣ, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, Исмоил. Э, ами эфири ами одамо медонанд, гав мезананд, ман намефаҳмам чира. Исмоил, салом алейкум. Алло, Исмоил бой? Ака, овоз нест, салом алейкум. Ва алейкум ассалом, созӣ, Исмоил? Е, овоз нест, ака Амруллои? О, э, руш ранг явай буд, ака Амрулло буд чи? Кан дуро, аки Зафар дуро. Амир, Амир. Амир, Амир. Алло. Ака, наушнико тагир хиёл мекунам, ай би телефони тай чи? Не, наушник надорам, ака. Овозо вай омада сан, ай би телефони ман агар. Реҷа биё, чӣ мега? Ай куш. Ҳа? Э, куш так, касе буд куш. Ки буди ака куш? Чӣ гуфт вай куш? Бале, кафе ай хидмат. Кун. Ака, эфири ман да овози ту намебиё, ай би телефони ман ай. О, ака. Тамом, тамом, тамом. Шумо фаҳмидест, нависе чӣ мегӯяй, ака? Ана ҷура мантура хӯрдему нона майда кара бо чакара мегирем. Чакара мезанем ҷура. Салом ай Калифорния. Воҳ, мардуми Калифорния зинда боше. Салом алейкум. Э, чака накед. Э, ҳамун чака то намонда ягон қа? Бахро чака гизала буда. Те ё аки Зафар ман хӯрам, ту нахӯр. Ай қак мечашам, тамом. Э, вай метията охи, ту бина биёр манда ман 60 напара. Ба ман медонӣ ку на дер биёран дига намефорома хӯрдан, иштиҳо мегреза. Ба авқоти мана дер биёран иштиҳо мегреза, дига хӯрдан намефорома. Исмоилбек, салом, сози. О, апай Нисо, салом алейкум. Ба худо, аз сабаби хӯрдани тамоми иштиҳои мо боз шуд. Зинда бошӣ. Меша, созим, тенҷим на. Салом алейкум. Кинои ҳомиёна таков кардагӣ. Хеле чанд зан дорӣ? Якта. Тоба неста. Ну что там? Насиб боша, кай Тоҷикистон меоӣ? Насиб, иншаалло, мерам, бародар. Айнои бачаҳои Фархор, мардуми Фархор. Е, зинда бошен, мардуми Фархори бостонӣ. Мардуми Душанбича, Москвача. Эй, 50-солагӣ, зинда бошен ҳаматон. Дар турмаи нависонда? Не, алҳамдулилло, дар озодиам. Мега, кам бихӯр, барзагов ами қадам мекард, амиқа мехӯрдаи. Эй, ба худо, рӯи ранги чапҳои Тоҷикистон кунем, қанон реза кунем шама. Охи, косача майдаю. Бояд граница мо. Э, диган куҷое рафту бухад граница. Калапоча, иншааллоҳ, меша, иқа мехӯрӣ. Алҳамдулилло, мехӯрам. Манам ай Фархорам нависа. Зинда бошӣ. Бачаҳои Тавилдара, зинда бошӣ. Ака, ман Фирдавсам, ба наздикӣ фарзанддор мешам. Хона файродат кунам, меои? Кадом Фирдавсӣ, брат? Гап нест, ташкилӣ бошад, чо не? Любое время гу, мерам. Ҷои хӯрдан аст, чӣ мекунӣ авқот? Ҳамадони ба пеш. Салом алейкум. Аки Искандар, ба пеш гӯяд, менависум, ҷавоб наметам. Аки Искандар, ба пеш, навбат ба пеш бугӯ, ака, ба пеш, ба пеш. Ҷӯйбодом, бачаҳои Ҷӯйбодом, зинда бошед. Бачаҳои Ҷӯйбодом, э, зинда бошед. Айнои бачаҳои Ҷӯйбодом. Бачаҳои Ҷӯйбодом, ҳамун группаи ватсапӣ дорем ку, ҳамун группаи ватсапии Ҷӯйбодома ман сохтагиам. Салому алейкум. Карму ба хидма гуфтум, ман аи группатон аку бурорену, ба мардуми Ҷӯйбодом байни хитон гав занен. Ана муҷа як, э, салом алейкум. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хубе, ака? Ман намефаҳмам овозота, бародар. Мегӯ, тозӣ, тенҷӣ, саломатит хуба? Задагай телефонҳои ман, ҷура, ҳаму бало задагаша, дига намефаҳмам ягон чира. Исмоил, салом. Не ки мардум эфира медуранд, соз гап, муомила накун, муомила кун. Ай. Зиндагиё хуба, бародарам, ва тинҷин, хубен? Салому алайкум. Овозум намебиё, э, овозут намебиё. Меган, муомилаи соз ки қатъи одамои эфи. И бародара, и рафиқа, и дӯстай ман, қатъи нами хеле гап мезанам. И братай, гуфти ҳамон гапо. Аки, чӣ мегӣ, ман намефаҳмам дальше. Нависонда, Исмоил, худат ба Калифорнияро омадагӣ. Эй, Калифорния наёфте, ҳамунҷа як виза кунен, роҳӣ кунен, равм ҳамунҷа, як ҳаёҳӯй кунем иқа. Калифорния равем, ҷура, ина ака, иқа пушти қошуқ мекунем. Э, ҳамунҷа иқак нон те, нонтон тамом шуд шуморо. Ака Исмоил, чӣ ҳол дорӣ? Як пушти қошуқ нони худум бош. Безеб ку, узр, намефаҳмӣ. Ака Исмоил, ҳамин каналта номша бисёхрак мон. Не, мембри, айқа хӯрдан да як телевизиони соз бигирӣ. Телевизор чӣ хеле? Телевизора чо мекунам? Ака Искандар, ба пеш гӯед. Ака Искандар, ба пеш биге, мой друг. Кия друг ет? Муҳайё Надриева друг ет кия? Акай Шодибек, ту худат отдельно гав зан, ман отдельно гав мезанам, ман намефаҳмам гапои тура. Бародаро, бахшиш зиёди, ака. Чӣ дорӣ? Ака, гапои маро намефаҳмад, ягон гурам маъне намекунад гап зани мо. Пушти қошиқ кардам, намак, намак ҷо шуд? Э, биёли. Алло нигаҳбонтон, бародаро. Ана, ҷура, и мурча чӣ? Мурч мезанем иқа. Иқа мурч мерезем. Оли бенам. Э, ҳамун намака те, ҳамунҷа иқа намак те. Не, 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 не. Да чака шакар медохти, намак. А? Э, добавить камтар бизан. Чака намеҷи, года меандозам. Э, ин нони шумо буд? А? Не, ба худо бахшиш, нони шумо буд, ба худо. Э, оҷаи ханон та ино да ки ман нони инора гирифта бе. Шодибек чӣ да буромадӣ? Ман нав омадам, нависон. И ба кори худша Исмоил. Зида бошӣ, бародаро. Ҷуръат иқа мурч дохтем, иқа намак задем, ша иқа пушти қошиқ мекунем ша озӣ. Ин ҳам сари пода да мерафтем, эй даври алафдарави, вақти алафдарав ба ёди кия? Вақти алафдарав ба клашкода да ҷуръат чакаву ҷурғота бор мекаранд, бо чой поя бор мекаранд, мерафтем нав чи алафдарав. Э, некем ҳамин алафдарав, алафдарав як чи дил ма гирифта буду, бо ҳамин Россия да ба худо ёд мекунам ҳамин алафдарава, эй. Ҳамин морам эй медаравидем алафа, ба худо харда бу. Ман чем бу дарава ку алафа кашиданаш дил ма гирифтагӣ буд. Харда бор мекардам ки меомадам, аюм суроғ меган, ай ҳамуҷо тоси меганҷа. Эй ҷура. Айнои бачаҳои Америка зинда бошен. Ана ҷура, хӯроки мо омода шуд. Хӯроки омода кардаи мо омода шуд. Ин барномаи кошона якм. Ҳозир ман ба шумо тарзи хӯрдани чакаро нишон медиҳам. Биё, ака. Хуш омадем, биёем, бародаро, гузарем. Гузаре, шине, бародаро. Акои Исфара, салом алейкум. Акои Исфара, салом алейкум. Салом аз номи духтаракои ғариби Екатеринбург. Мардуми Екатеринбург, салом нағзиам, акаҷон, биё. Нависонда Исмоил, дар хонатон як қурутоб хӯрдум. На самом деле қурутобои кампири модари ман маззаш дига буд, бовар кун. Исмоил нависонда, дар хонатон як қурутоб хӯрдум. На самом деле, бовар кун, қурутобои худмон дига ая. Айнои бачаҳои Новосибирск, ака. Бачаҳои Новосибирск зинда бошен. Ака Исмоил, мана молодец гӯед, нависад. Ту молодец. Ака Искандар ба пеш гӯед. Ака Искандар ба пеш. Исмоил бародар, ай дастаи иштиҳои хуб буд, нони клиентора мехӯрем. Исмоил брат, сози хубим? Салом айноми бачаҳои Анҷирак. Бачаҳои Анҷирак зинда боше. Айноми акаи Сангалӣ зинда боше. Исмоил, занг мезанам, та намебардорӣ, барои билет чӣ ба реклама мекунӣ? Ба мебардорам ку, ака Исмоил, ягон бор хар сувор шудагӣ. А бача чӣ ба нест? Ай теҷик, э бача, авқоти ман ҳоли тайёр нашуда. Исмоил, барвақт хӯрдесӣ. Ай Самара салом. Ака, менависам, гап нест. Зинда бошӣ. Мо дорем туро аз Дрезден, Олмон тамошо дорем. Баъзан тарҷума мекунем барои бародарҷон Афғон ва Ирон. Эй, зинда бошӣ. Мардуми Олмон. Астағфируллоҳ, бародарҷон. А бача иштиҳома мехе хушрӯя худаш охи. Чӯ шумо худтон ҳам хеле омӯхта шудагиен, хиёл мекунед ҳама ранги шумоя дигар. Ӯ дилу ҷигари шумо халос шудагия. Ака, билет чанд сум чиз дода? Ай хӯрдара боса мегзарӣ. Ака Искандар ба э гуфтум шерхоне кем, ба худо як бор гӯ ҳами гапа, 10 бор шуд гуфтесӣ. Исмоилҷон, чӣ ба эфиру хеле меша? Намедонам охи, ай Челябин саломат, гапат надорам. Зинда бошӣ, элем зинда бошен. Повура аз номи эшони Умар раҳмат бугӯ, барош ош ба мазза, гап нест. Исмоил бародар, беҳад инсони хоксори, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Бародарои азиз, хӯроки мо омода шуд. Ҳозир мо тарзи хӯрдани чака бо нонро шумода нишон медиҳем. Чӣ хеле ки шумо дидед, мо дар ин ҷо якним нона реза кардем ва боз мурч илова кардем ва баъд аз мурч каме намак илова кардем, баъдан пушти қошиқ кардем ва муддати 5 ё ин ки 10 дақиқа онро нигоҳ медорем. Саломат бошед, саломат. Ранги ангар мехӯрнеса. Кия и ТЖК 03 хел менеса? Хоҳарҷон, барои чи эфир накардесен? Ака Искандар ба пеш гӯяд. Гуфтум Шерхон, ака Искандар ба пеш. Э бача некем Шерхон, як гапа як бор нависохи, як бор маъне дора ҳами гап. Исмоил телевизори гап зан. Ранги барнома. Э хуш омадед. Биёен акаҷоно, биёен. Хуш омадед, гузара як боло. Ман эфир дорам, биёен. Муртазо якора ба бин ҷоошона ҳама чишон созад. Туғрия ҳама чи? Хуш омадед ако. Ягон чи камбод, манбод, ягон чи дар кор шуд, ой гӯед. О варскола иҷа ҳама чи ҳаста. Ба пеш, ба пеш, ҳақ аст рост. Билет чанд сум буда, э бародар? Билет ман бародар билет фурӯшӣ да нашиштам ҳозир. Ман ҳозир хӯрдан да шиштагим. Ваҳдат ба пеш гап не. Э чӣ девонагӣ дорӣ? Чӣ девонагӣ карам? Ҳеҷ девонагӣ накарам. Исмоил овози Шамс ҳамуҷо омадаст. Не, Шамс нест вале. Чингиз мебу. Не, я Чингиз не, Исмоил бародар се пор шам да мешиштагӣ ёд метавонӣ хӯрда. Ҷавоб бермадӣ, ҷавоб бер. Не, ман Чингиз не, ман дар Чингиз монандам, не ки Чингиз нестам. Ака Искандар ба пеш гӯед, ба пеш. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Тез омада акам. Алҳамдулиллоҳ. Бениҳоят хӯроки болаззат. Барои шумо низ тавсия медиҳем, ки дар хонаҳоятон аз ин нави хӯроки омода намудаи мо омода намоед ва ҳамроҳи хонагиётон мазза карда хӯред. Хуш омадед то барномаҳои оянда. Барномаи Кошона ба анҷом расид. Назар дар прямой эфир шиштаги мо чӣ билета бинум ман ҳозир? Ай худат бепул мехӯрӣ нависонда ё ба пул? Ай кафеи худ ман чӣ ба пул хӯрам? Исмоил, ай худо битарс, кибр накун. Фаридун Ҷаҳонов, чӣ кибр карам? Дар куҷо кибр карам? Э ман кибр кара бошам, хати шумо ҳам хеле гав мезанам, девонаи чи шумо? Наша теза инҷа. Як бор журналисти варзишат коммента бихон баланд баланд хондестам нодидаи чи ту ё ақлут камай. Ақлм камай бародарҷон. Дидагӣ уне ки ақлм камай. Оли гап мезанем ҷои шаҳлои гулхоҷонам мемонанд. Не ту гав назан. Аз худо битарс. Алҳамдулиллоҳ метарсам бародар. Ака Искандар ба пеш. Як бор журналисти варзиш оли мекунем, оли беста бародар. И акиҷо канда каран но? Шуморо ки канда ки сар дод? Чанд бор гуфтум ки ҳамин ҳайвонҳоро сар натиен. Сарам доден, нигоҳ кунен, қафошон гарден. Мезананд, медроянд, боғи ҳамсоя медроянд, эфир пефиро медроянд, ҳамаро ҷазир мекунанд. Алҳамдулиллоҳ. Ака Исмоил кадомаша қорат мекунад пеши маро иш кун. Ирӯз навбати подӣ тай? Хехелоло. Ирӯз навбати подӣ ки ай? Ҳайвонҳоро беназорат мондай? Оли бегаҳ навбат, оли подавона бегаҳ як рӯи қишлоқда як ҷанҷолда мегирем. Навбати подота хушрӯ гузаронӣ чо мекунад? Приятный аппетит. Панҷара панҷоро салом бугӯ ака, меом ресторан шапа мекунем. Мардуми панҷ саломат бошем. Имрӯз чаккаву нон. Саломат бошӣ. Леки ту номус ҳам надошта. Санавбар Тоирова. Апаи Санавбар, чӣ баи хеле гуфтеси мана? Чӣ ба ти хеле мегӣ? Искандар ба пеш гӯяд. Айма ака, салома. Агар ту ин қадар болаззат бихӯрӣ, чӣ тавр вазни худро гум мекунем? Охири мард, ин як намунаи ба пишак маҳкамай дар ҷош сагоро сар додиям. Чӣ қа бисёр мехӯрӣ, нависта? Не, бисёр намехӯрам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллоҳ. Ин ҷуръат зури бад шудай, бовар кун. Бодавоно гова гардоне. Акаҷон, мо мегӯм хора. Хора, бародар Сен Алимов, хера хора. Алҳамдулиллоҳ. Эй бача, инам қабамаза шуда ки. Ами Искандар дилма гирифт, иқа ба пеш гуфти шуду. Ака, задагӣ бигӣ. Нуров, ман чизоро истифода. Исмоил брат, чӣ мо говем? Одамои ҳақораткуна нависондестам, ҳама хича гов нагира. Кадоме гапи нито менависа, ҳақорат мекуна, говай. Гов набоша, ҳақорат намекуна. Кадоме ҳақорат мекуна, аввале гуфтестам, Исфарапро. Ман одамои ҳақораткуна гуфтестам. Кадоме ҳақоратҳои безеб карса, аввалро. Сразу ба худат нагир. Зинда бошӣ, бовар кун ку ака, ҳами тоҷик худмон дар хӯрданам кор дорад. Кадоме ҳақорат мекунад, чӯки ба Ҷунайдло ака, мара намеша намегирӣ корда. Судайс про, чӣ кор да гирам? Ака, ай бай хӯрдана нишон метӣ, ҳаминҷа як хелаш гушна. Бародари азиз, ман кафеи хидмай, чизои хидма худам реклама накунам, ки реклама мекунам? Бо ягон блогер дигара пул тем, биё кафеи мана реклама кун. Аҷоиб хел гав мезанед. Хурсанд, шумо молодец, ака Исмоил. Айҷо мешавӣ? Ай шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиган. Алҳамдулиллоҳ. Ана ҷура, алҳамдулиллоҳ. Ҷунайдло, хай, мо гов бошем, ту ба ҳарзагоҳӣ. Касе ҳақорат мекунад, значит, говай. Саломат бошем, саломат бошем. Э, не, не, пишти ман ҳақорат накунед, ҳеҷ кара гав назанед. Ман худам ай пишти худам гав зада метавонам. И гап да ята чой мерезем, ҷура. Ине ки чака гизала шуд, ранги ҳамн чакҳое ки дар сари замин мехӯрдем вақти алафдаравда, маззаи аваш. Алафдарав мекардам то обеда, чанд бор ами дуға мерехтам, иқа нона реза мекардам, мезадам, нона дар миёна мебастам, иқа мебурдам, таичидам, баклашкода дуғ буд, мерехтам дуғау, нона реза мекардам, мехӯрдам, мехестам, бо кора кардан мегирифтам. Ман ждать намекардам авқота. Обед, обеда ждать ки кай мебиёрам, нону дуғу пуға мебурдум, мезадам. Э, ака Исмоил, як соат шуд, олиам нахӯрдӣ? Хӯрдум, шудум да озу окузо. Молодец, молодец. Баъзе шай хар таваллуд шудаган, намедонам, қаҳқуртҳои безеб мекунанд, ношукрӣ даҳантон тамошо. Э, ака, ту мехӯрӣ, ман кайф мекунам. Саломат бошӣ. Чайкават мекунад. Пеш аз аслон кардан фикри задди мости худтонам кунем, ки вихлапӯш бармегардад. Э, Ҷинайдло, ту ку я реклама кардагӣ худат зиёдтай. Рост мегӯяд бача, мега я рекламаи карагӣ дар расходта зиёдтай. Алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукр, бародар. Ака, дар Питер чӣ гапай, тенҷай? Биён, тенҷай, ҳама соза. Не, ака, балконда истодам, дадаст. Э, ай. Дукон чуд гирифтеси? Ака Исмоил, я повури дед узбак буд, куҷо шуд, наметавон. Вай чӣ дора? Вай ҷура сезони асал сар шуд, занбурбонӣ. Вай 60-та яшик занбур худаш дора, 300-та яшик додараш. Яшикоро кӯҳ бурдагай. Ҳар рӯз гав мезана қадимоли. Гуфтум, як видео кун, роӣ кун, аму занбурора я нишон тие мардумда, асали тоза, ями хеле гизалайда асалош. Ай куҷо шумо? Ман аз шаҳри Ваҳдат. Маладес, макалес, маладес. Бачаҳои Германия, зинда бошем. Чудгир, чудгир. Ай куҷо шумо? Аз шаҳри Ваҳдат гуфтесам, бародар. Ман аз Тоҷикистон, аз шаҳри Ваҳдат. Тоҷикистоно медонӣ ки ҷоша? Судайс протез бубро, хобра. 3 моҳ пеш ай худат билет гирифтем, омадем, бо мегем ай худат билет бигирем. Мо бачаҳои ноҳияи панҷ. Э, зинда боше мардуми асалпачониям. Чӣ хеле, ой, ё асалпачониаш ке буд? Ман аз шаҳри Бухоро. Мардуми Бухоро, зинда бошен. Аз шаҳри Бухорои чӣ вақт мекунӣ? Ба бачаҳои Бухорои хе беудоб нестанд ку. То маҳзани илмие, медонӣ, Самарқанду Бухоро маҳзани илму тарбияам. Ту қадри ҳамун ҷара пас накун. Чӣ ба дашном мекунӣ? Бачаҳои Бухоро дашном намекунанд ягон туш. Ту куҷода калон шудагӣ? Дар пушти девор? Бачисода. Ака Искандар, ба пеш гӯяд, илтимос. Э, Шерхана биё, бирорен ами Шерхана, як тир бардорен. Бисёр нависам гапша. Акаҷон, кам кам ақлора гӯш накун. Ба худо, кадоми дар Питер, як бор пеши ҳамин акаҷон бирен, авқотҳои бамаза дора. Ба худо, як бор бирен, бародарони дар Питер, дига ҳар рӯз меревен хитон. Гап нест, шерпалангов, зинда бошӣ. Урия ба пеш, урия ба пеш! Мардуми Симиган, зинда бошен. Хоб, оҳ, 300 секунд нахкамуш карӣ, бисёри бад нест. Салому алейкум, сози, ака? Ки ҷои Ваҳдат меша? Шаҳри Ваҳдат, айдаҳаи Симиган. Ака, мардуми шаҳри Туз меоянд хӯрданӣ? Мебиёянд, о, камкам мебиёянд. Ва алейкум салом, Кобра, хуш омадед. Ва алейкум ассалом. Билет Тоҷикистон. Ӯ бачае ки пул була гирифт, рафт, дига наомада, гуфт пага мебиём, наомад. Ҳоли ман вай занг мезанам. Вай ӯ перфоратори, вай ба ҳичи ба кор намера, девона. Ҳамҷа як одам як перфоратори вайронара оварай мондай, 3000 залог гирифтай, 3000 гирифт, рафт, гуфт ки корма буд кунам, мебиём, мегирам. Бо омад, зорову нола кард ки ака, корм буд нашуд, 2000 дигарам тема. Бо 2000 дига додум ша, 5000 гирифт, рафт, ҳолиам наомада. Авай аз шаҳри ту заям бача. Вай хиёл кара, яки Исмоила фрев кара меша. Оли вай намедона ки Исмоила фрев кара наметонам. Шармандаш мекунам оли, шармандаш. Гап да ӯ 5000-у, гап да ӯ 2 сум пул нест. Вай ранги ман мумкин даҳҳо каси дигара фрев карагай хеле. Ҳозир ман суратша дар интернет мепартон, шармандаш мекунам. Сурати паспортша дорам. Як одами дигааш, Аллоҳ шоҳидай, омад ай қишлоқи худмона, ай ҷои худмона омад, мешиносумша 100%. Омад, гуфт, мошин ма задам ҳамун территорияҳои худмона, ай қишлоқи худмона, ҳамун территорияҳои худмона. Омад, мошин ма задам, гуфт, 15 0-ум те, мошин ма чим чи хелӣ кардам, хелӣ кардам, хелӣ кардам, 15 0-уш додум. Ҳамин рафт, ба ҳамин рафтагӣ телефон телефон ҳамаша чорни монда. Ба дигар номер занг мезанам, мебардорам, мефаҳма овози мана, тап мекаша телефона. Дига одам гав мезана, созай. Ман мегӯм: «Э, акай Содиқ, чӣ кор кард?» Хеле хеле телефони мана мекиша. Ҳози ваям агар 2 рӯз дига блок нагира, ай заблокировать нагирам, ако, чёрный списка да мондагай. Ай чёрный списка нагира, вай шам суратша мебурорум. Иншам ёфтиян одами ахмақкунишона. Э, биё, мода фалон чида пул те, пул те, пулшон метиҳам, камеран гум мешан. Мегиранд, чёрный мекунанд. Хай, чёрный наки, хатя ҳамун телефонта бардор, гӯ ки ака, вазъият надорум, охи фалон фалон проблема дорум. Куҷо мегирӣ, чёрный мекунӣ, гӯ? Ягон чим бинавис. Не, акай Шодибе, хиёл мекунем, ино ку уже ҳаво, уже ку ино омӯхта шудиянд, фаҳмидӣ? Инора я мебурорӣ, я шарманда мекунӣ, ба и коршона бас мекунанд. Ҳадиними я бландаҳури бекора мемири, хези рави кор кунегу. Баъд ина фрев мекунен, мерен вая фрев мекунен, мерен вая фрев мекунен. Баъд ами бо мегиранд, телефона чёрный мекунанд, хиёл мекунанд, ака, ами чёрный кунанд, ба ҳамин халос, дига мо наметонем ба ёро ёфта. Э, паат 10 сол гузара, 100 сол гузара, кӯҳ ба кӯҳ намераса, одам ба одам мераса. Як рӯз не, як рӯз дар як ҷо дар қапу мехӯри, паат сарта дар қафот мезанам. Ба ҳайвонан чиям баъзеш паат. Охи, гап да пул додан нестай, бародаро, бо мегум, гап да биёем, бародаро, хуш омадем, биё, гузареш не. Э, гап да ӯ пул нестай, гап да ӯ пул нестай, бародаро, гап да ӯ пул нест. Не, акаҷон, бачаҳо, хел накун. Э, баъзе шапаа хиёл мекунам, як тиёқа мегирӣ, бояд тиёқшаб кунӣ. Акаи калом, салом алейкум. Қафо чӣ маъне надора, ака? Сарта дар қафо чӣ маъне надора? Не, нав хӯрдум куну. Э, кани бачаи кулобӣ, чойи кавути ёвония чи не? Ака Исмоил, аҳамият натешон. Ака, шимбиринҷ доре? Не, шимбиринҷ надора. Ака Исмоил, Шодичара пурс, бугӯ, масъалаи котлован чӣ шуда? Асабӣ наша. Ами оли ами қарздоро ма я смси кардестам, ами қарздорора нависондум ҳамаша аялав, ки бача, пула ба хубӣ, пулома рӯй кунед, пулома ба хубӣ рӯй кунед, накунед, ҳамата видео мекунам. Ака, намедонам, смсома хондан, нахондан, вале аз сарам вайрон шава, аялав суратҳои ҳамаша мебурорум, дар интернет мепартум аялав. Акаҷон, мошини мара савдо карда наметонӣ? Метавонам савдо карда. Дар ки ҷои мошина? Гап дар одамгария, як хелаша садқаи хубӣ шаванд, кор намекунам. Баъд мефаҳмам да, баъд ман мефаҳмам, дер мефаҳмам, ба историяшоно мефаҳмам, ки оё мошенники профессионал ану ман намедонистам, чандин касоро фрев кардаги будиянд. Нависонда ки қабуз қаки накун, мешиканем та эдашанҷа боз. Нависонда: ака, чойи кабуд хӯрдес, ёзи насрениё ништяк меша, иншоалло. Салом аз номи Аҳмади Малярчик. Аҳмади Малярчик, зинда бошӣ, пайдо шудӣ. Ани чойи кабутай қошот пасту баланда. Ака, хоб доред? Хо, ака, граница тенҷа бирем? Нео, тенҷа. Ака Исмоил, Шодичара будро. Шодича ки? Пага дар корем, брат, пага дар кор бошен, зинда бошен. Ана ҷура одамое ки пага дар корен, хезем, ба барвақтӣ равем, хоб равем. Эфири мана кушен, телефонтонро безувук кунен, дроен, сарамонен, занен, хова. Саҳар хезен, айпаи кор шавен. Мана мегӣ, ман саҳар мебиём, дар ҳамин ҷои корум, дар ҳамин ҷом. Шумо чӣ охи? Брат Исмоил, сума метӣ, ба пои худат медавӣ, медонем. О, ин на самом деле ҳаёт ами хебдае. Чоя мехӯрам, мегӯм, хӯрдан гирӣ, чой чӣ хеле ҳастам, роҳат мекунӣ, хӯрда мешуда, мерези чоям, хел яқр мегирӣ, фикр намерӣ. Қарзота ҳисоб мекунӣ, қарзора, қарзора, қарздорора. Дар рӯи мардум чанд сумтаам чой мехӯрӣ, чашмота мепӯшӣ, ба фикр дамерӣ, ки пула медода бошанд, намедода бошанд, натиян, чӣ кор кунам? Охи бо ёру рафиқанд, дӯстанд, руд намешавад. Яке ва ё ёру рафиқ гуфта фиребуд мекунанд. Ва ё ҳамин ман ҷура мегӯм, рафиқ мегӯм, мегӯм, хай, ҷуран, рафиқан, э, биё, хай, суратҳошона напартон, хай, як рӯз не, як рӯз метиҳанд. Яке ва ёи хеле фикр намекунам, ва ё намегӯянд, хай, ҳамин ҷурамона набаро, ҷурара фиреб каранд дар кора, ва ёи хеле ақида доранд. Акаҷон, акаҷон гуфта мегарданд, думудумутуне ки барвақт гуфтиу гапо қавр такандагиан дарак надорем. Ака Исмоилҷон, Колера бугӯ, пулота мегирам. Салом алейкум, Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ай, хобои хуш. Навистум тона, занг задум, ответ нест. Кай навистӣ, кай занг задӣ? Комилҷон, чоя бизан, гулписар, тоза шав, мазза. Чо кари, ака? Ҳеч не, кира курсӣ? Не, маъруфи ҷиянта? Нав ҳамиҷа дар парикмахер, не? Юсуф ҳамиҷа? Нав да ҳамиҷа будам. Дар парикмахер буд, ба фикрам. Ҳоли бин, ҳамин парикмахер да Юсуф ҳам нест. Қассовора бин. Як порс қурутов, як компот, ака, тайёр кун, омадесам ай Душанбе. Зинда бошӣ, биё, ака, як чои аниқ, чои ба мазза рафт. Пей свой чай, потом у тебя время не будет. Астағфируллоҳ ку, бародар. Ва ё намедонанд худи задагӣ, ридагӣ мушакла. Астағфируллоҳ ку, бародар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. О, мутаассифам, дӯсти азиз, овозот намеброям. Ман да овозот намебро. Эфири мана чӣ балое задага? Ассалому алайкум, овозам намеша, ака? Диққати мардум гав зан, хай, ман намефаҳмам. Чӣ, овози мо омадест, аку? Гав задан гири, ҷа ино ман да менависанд. Тап тап менависам, ман эҷа ҷавоб додан мегирам. Не, ҳеч чи нама сада, ака, гуфтум як қатъи суҳбат карда бошум, тамом. Шумо нағзен, хубен, созем, бародар? Алҳамдулилло, меша. Шумо созен, ака Исмоил, хубен, тинҷен? Чӣ ба овоз намебуроя айсар? Зинда боша, зинда боша. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ, ба гугӣ фаҳмоша, ака, фаҳмонда бош, овозара фаҳмонда бош, бира. На то, якаҷон, мегум, ба истодида, мегум, бе ба истодида, ба истод чие, хурсанд ала мега, сози, ака, алам ту пауду хаша кафо дидаста. Ака Исмоил, бадаи қасум дар кора куша инҷа мана дига ҳеч касум напурса, ки қаламом мебиё, қаламом тоза меша. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ака, ҳиҷома чанд ҳазор бо нархи дастрас? 2000 рубл. Яке ҳамун ташави ба чӣ? Э, бародар, шӯхӣ кардем, ака, трам вай мақсаду мовозиш наомад. Ҳичи, алҳамдулиллоҳ меге, мегардем дига, чӣ кор? Шукр ба ҳамаш, Аллоҳро шукр кардан дар кор. Ака Исмоил, хурди мо дер кардем шаве, набуди, ҷура, мантура шарманда кардам. Як коса чакара нон реза ки айусу чака дол задесай, ки нак хеле нак гуфтесай, чакара нона реза кардам, иқа мурч шапидам ша, иқа намак шапидам, болои сухта намаков меган ку, сухта кард, овозош буромад. Пушти қошуқ кардам нона, тав тезам роҳат. Ана, ҷура. Салом алейкум, ин қасумте Нисо Исмоил бугӯ, як биханда. Бонуҷон, алми шумо Исмоил иқа доллар дар кор шуда. Ман кайф кардам, ака, фаҳмондиша. Теҷаке да соат 01:11 хандиду шеф тарсид. Салом алейкум, бародар, 200 кило нос дорем, намехаред? Не, ман нос намефурӯшам. Хуш омадӣ, бародар. Носа на мехарам, на мефурӯшам. Ҳиҷома барои занакҳо дорем? Не, надорем. Майрахону кулуҷ дорем. Пишакат ғам надодеса, пишак ҳоли сар надодем, ҳоли клиентҳо инҷо хесем. Бародаро, хуш омаден, ака. Охай, барвақт биёед. Ош дига ҳам қад талошак шудеса. Ош, оша акция карагем, дар як рӯз ду бор ош мекунам, тамомиш. Қаври мантура кандам, гуфт ҷонаш дамиде, мегӯ кино нақл дорем. Вой, ҷони чака давиде истода. Ака Исмоил, 5000 рубл дар кор. Э, мана дига пул напурса ягон то. Исмоил молодец, ёдовар. Исмоил, каду шӯрбо дорен? Ака Исмоил, пишаку. Баъзе одамон фикр нокарда ба саргон чӣ шеърият дашном метиҳанд, чунки худшонро дошта наметавонанд. Хесем, бародарҷоно, хуш омадена. Ягон камбутӣ набуд, ҳама садай. Биёем, бародаро, ош акция рафтесай то рӯзи 30-ума, 250 рубла як порсуш, ним танонуш. Заказ мебурдам. Эй, ошмон 250 рубли амаки то рӯзи 30-ума. Аквай акция ҳаму қаякаҷон, вай акция не, вай акция. О, ҳаму қа оли 200 кунам, меган, э, 200 наки, 150-ш ки меган. Мега барои мурдод, барои гузаштаод я бепулаш ки. Хуш омаден, ако. Ягон камбутӣ шуда боша, бахшиш. Саида Муртазо амҷа. Телефон мекунам, телефон намедорам, ман занг бизанам. Унум номри ҳо, унум боло да занг занака. Не, унум номри боло, бай номри дасти хидмат. Ман бисёри вақт телефон мами я бор гудок мебиё, мебардорам да. Ягон вақте заряд набоша, ягон чида набоша. Гап нест, акаҷоно, хуш омадена. Майли, хоб. Чида мара намехонӣ, нависонда. Исмоил, гӯшта ранги шер оҳура нигоҳ мекуна, ҳаму хел нигоҳ мекунӣ. Чида бас мекунам, нигоҳ мекунам, гӯшт талхаш мекафа. Ай, мора бихон, хондесем, хондесем. Ҳаму тоқӣ ки ҷо шуд? Тоқӣ дар квартира, тоқӣ дар ҳаму квартира, вале гарм шуда охи. Дига вақти тоқимонӣ нос чӣ шуд, бародар? Дар кафет мехӯранд баъди оши равғанӣ. Э, не, астағфирулло ку, Фарик Саидов, нахо дар кафе нос фурӯшуман. Дар киҷо рост мегирен ами шумо? Ба худо, як ҷоиб саволо мет. Дар кафе нос фурӯхта мешуда охи. Қурутоб да будем, зур буд, не ки худат набудӣ, даронда бардак буд охи. Мек кор бори сусу даводав ҳарс мерем охи. Дар киҷои чойхона? Дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский. Ака, Роналдо ё Месси? Худам на Роналдо, на Месси, рӯи ҳарду сиёҳ дафшаван, ҳарду паҳлавонои Тоҷикистони худмон. Истиқлол, Равшан бо кия, ман номошон намедонам охи. Ака Исмоила ёфтем, ай чӣ қимо буш кунем? Қарз, қарз мегиш, ака. Ком кадомеш қарз сум мега, ҷошта биги, чорни да скин кун ша. Исмоил, кори стройка нағз буда ё ки кори кафе? Ҳардуш, не ки кори стройка хубтар ай бо баъд нақли. Кори стройка хубиш медонӣ чи? Физически ҳаракат мекунӣ, организмот ҳаракат мекунад. Ин кафеда фақат мехӯри, хов мерӣ. На русском, ака, ту зури, зинда бошӣ. Ма ай чуд завод шер. Дар кафе рыбацкий мефурӯшанд, савдош соза. Не, ман намефурӯшам, брат. Як шогирди восегӣ доштӣ, ки ҷо шуд? Нест шуд, гум шуд, испарид шуд. Рустам Ятимов, ака. О, Рустам Ятимов. Сар кадом шинохтӣ? Хайри ваҳдата бугӯ. Ака, чӣ ба овозом наомад? Рости гап, намедонам, Фаридун Фаттоев, чӣ ба наомад. Акаҷон, чӣ хелен? Алҳамдулилла. Исмоил, чо карди, брат? Мӯи сарат қариб буромада. О, мӯи сар буромадестай уже. Хуш омадем, бародар. Сарои кам камар бугӯ, ака. Ирӯз Ёвона 1-0 буридак, ба пеш. Ака, нос мекашӣ? Не, намекашам. Ака, як секрета бугӯ, ба кадом система аккаунт кушодагӣ? Дар бораи авиакасса намегӯм. Ака, номтон чия? Ном Ҷунайдулло. Хорен, кӯдако хованд. Нечем заняться, что ли? Да, нечем заняться, я без работа сижу, вот чай пью, вот, и думаю. Ай, гузашта. Ака, киҷо мешавед? Аз шаҳри Ваҳдат, аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиганҷ. Салом алейкум, Исмоил додар, аз номи занҳои ғариби Санкт Петербург. Оҳо, мардуми Санкт Петербург, зинда бошӣ. Ай яван мешӣ? Не, аз шаҳри Ваҳдат, бародар. Дар кафет гап нест, не ки я ҳоҷати дига бикун, боз зуртар меша. Чӣ хоҷати дига чӣ бошад? Ҳастай, дорум, чӣ хел надорум? Дим ҳама чи ҳастай, ака. Уборныйра меги? Дорум, ака. Ҳамун зали якумон даромаданаш дар ҳамун ҷоя. Мӯи сарта давон, ки ранги Исоқов Аюбай причёска назан. Салом алейкум, яхшимиз, ҳама қандай? Не, фатира рафо аю ҷо. Зинда бошен. Муҳаммад 03, салом алейкум, норак ба пеш. Ина, норак ба пеш, бародар. Ака, марам дар Санкт Петербургум, манам дар Санкт Петербургум. Хоб, э, ака, ту зури, зинда бошӣ, брат. Я не понимаю, что ты говоришь, надеюсь, не ругаешься. Мир твоему дому. Нет, я не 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 чим чи, короче, хали. Дар ки ҷои кафе? Дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский. Салом алейкум, созиша. Ассалому алейкум, ҳосилот Фархор. Питера гарани ёд кардам, патент битан борам. Ака, Меҳроба мешиносӣ? Не, Меҳроб кия? Исмоил, Меҳроби додари Шамса мегӣ? Ҷин Шамса. Исмоил ака, чӯ дар бораи сатр ҳиҷоб хапем? Буро эфирда, буро гав зан охи. Салом алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ака Исмоил, дар бораи Аҳмади Маляр чӣ гап? Аҳмади Маляр чӣ кия? Як бор новари шавай, бинем охи. Барои занҳо дар ягон ҷо ҳиҷома нест? Ҳиҷома ҳаста, ҳаста, я ҳамҷа я апашка ҳам территорияда мегира ҳиҷома. Ви где находится, ака? Вай занакоро гуфтиса. О, лабай, кисама бинам, чанд ман надорам пул. 100 сумавам хеле ай. Мира ховро ай кали хунукрӯ нависта. Оли мерам, хов мерам, ай эфири худам сирм карисиям, тавба. Ака, шумо медонед, ҳамаи эфир мардума соҳиби эфира сир кунед, ранги чи ай? Соҳиби хонара ай хонаш сир каран, иним хеле ай. Салом алейкум ба ҳама бародарон. Исмоил додар, шумо аз Ваҳдат ё Аётизобод? Ман аз шаҳри Ваҳдат. Ака, оши бесум чанд сум шуд? 250 сум шуд. Салом алейкум, ака, барои ту гап намезанӣ, барои модарони тоҷике ки гап задагим. Салом алейкум, ай бачаҳои Қубодиён, 50-солагӣ, зинда боша. Ака, Муллоазизи Ваҳдатира меша? Шумо ай Месси да зуре. Э, зинда. Як бор нақли чакара бикун. Чанд сум? Ака, барои саф ман дина вая додагим пул, не? Дина ангилаша додӣ? Дар қарибитон кафе кабаб ҳастай? О, ҳастай. Сардин соседи Низоми устои. Исмоил, созӣ мешал? Не, ма дуртарам. Ҳаминора авхотшон оварӣ? Кафет кор кесай соат 12? О, кор кесай. Исмоил, чо дар бораи шерпаланг? Аз эфир мебуроем, ҷура. Чӣ хӯрдӣ? Як мантура хӯрдум, ҷура, як манту хӯрдум бо як чакара, як чакара нон реза кардам, инқа мурд шапидам, инқа намак кардам, пушти қошиқ кардам, шармандагиоша буроварам. Чой қатиш, қанчой қатиш. Вас кардам хе. Чӣ хеле вақт. Ман намедонам, ман ҳама чӣ хӯрдум, сер кардам, ҳеч намехӯрам. Худам серам, парвои ягон каса. Астағфир. Ошда гап нест, зинда ака Питер тинҷа, алҳамдулилло тинҷа. Заб дунёро ҷугӣ гирифтааст. Салом алейкум аз Челябинск ба ҳама бародарон, зинда бошӣ ака. Чиртаки не айси меган. Салом, қуртоб дорем? Бале, дорем, бо темаи манту. Зинда бошӣ бародар, саломат. Талхаи чакка кафид. Ҳамун билети баха гирифтагира нагуфтӣ, регистратсияш сар мешавад. Баха кияй? Ай куҷои Ваҳдатӣ? Ма ай Симиганҷам. Ки ту красавчики Ваҳдат бо? Ваҳдати мо красавчик надора, ҳама ҳами сағирои хулигани бездельники, хеле красавчик надорем. Бачаҳо, биё ҳами ака я дастгирӣ кунем, лайка зер кунед, лайка зер кунед. Ман эфир шумо медурам, хурсанд мешавам, гапҳои тоҷикистонӣ мезанед. Зинда боше. Ваҳ, чӣ хери вах аска. Исмоил, душманот бисёр будааст. Оши Исмоил класс. Зинда бошӣ, Рома Пирзода. Сини трактор, гап нест. Ака, пул надорам, биём ягон чӣ метима? Магомед Яқубов, чӣ темта, биё. Ҳами ҳар рӯз менависе, биё бародарҷон, биё, мешинем инҷа, як авқота мекашем, мезанем, шикамо сер мери. Қурутоби кулобияй ҳаста, кулоб рес чӣ ба несай Питер? Намедонам, ресоро маҳкам кардан. Салом ай Левакан нависонда. Левакан зинда бо, ами Левакан сарбанда мегана. Амрдин ай куҷои панҷи намедонам. Занимайся нормальным делом, от этого толка нету. Толка есть, но вы не знаете об этом. Салом, дар куҷои кафе? Дар шаҳри Ваҳда, шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский да. Продам струю барбу недорого, струю барбу это что, бобра? 1200 рубль за 100 грамм. Отправлю сидек. Сидек чи ай? Синий свет трактор. Ай панҷи. Пул надорӣ, Магомед, барои бепул хӯрданат астағфириллоҳ гӯ. Мана молодец гӯян, молодец. Ай эфир фоида мекунӣ? О, фоида мекунам. Ягон чӣ мегӯӣ? Қурутов да гап нест ака, саломат бошӣ ака. Диски хизмата сатте хеле, диски хизмата сарте нависа. Чухайша ба пеш, зинда, Аллоҳ аз шумо розӣ боша, саломат бошӣ. Ака, меҳмон дӯстдоре, гап, саломат бошӣ. Ака, чӣ мехӯрӣ? Ҳама чӣ мехӯрам. Телеграма надорӣ? Дорум телеграм, Исмоил Тоҷик ном дора телеграма. Салом алейкум из Туркменистана. Мардуми Туркменистон зинда боше. Ман панҷа дар ҳаётум надидам нависта. Лагмани урғутӣ дорен? Дорем. Э, доштем, ҳозир надорем. Рейсҳои куҷоро маҳкам кардагианд? Рейсҳои Кулоба, Санкт Петербург Кулоба. Левакан дар Хуҷанд. Э, гаранги Левакан дар сарбанди пешинаи Левакан. Исмоил ба пеш, Исмоил зинда бош, Исмоил Алимов ки боша ин? Зинда бош Исмоил. Хоб, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Санкт Петербург. Қурутов дорӣ? О, дорам. Салом Туркманистон, саломат бошед. Бобои қанд нависондаи Андрей Пушкинов, бобои қанд. Салом. Тура кунам, пар бобои қанд ота тай хеле мегишохи. Салом алейкум ака, ами регистратсия продлила доштум, чӣ ба накардӣ? Намедонам, наре братан, саломат бошӣ. Чӣ фоида мекунӣ? Аа, ин фоидаша ту намедонӣ ҷура. Ака, чаро блогер шудӣ? Барое ки ман ба маъқул блогерӣ. Дунёро ҷугӣ гирифтай. Ранги ту охи, инами ту ҷугӣ, ки худат ҷугӣ гуфтӣ. Як бор нархҳои авқоторо бугӯ. Нархҳои авқото: шӯрбо 250, лагман 250, плов 250, манту 300, қурутоби ба гӯшт 400, қурутоби бегӯшт 300, фатиршӯрбо 380, казанкабоб 400, моҳӣ 150, самбуса 100 сума дорем, 150 сума дорем. Баъд шашлик чанд намуд дорем, лӯлакабоб дорем, кускавои шашлик дорем, ана баъд чи казанкабоби гӯспандӣ дорем. Э, короче, чанд чи дорем. Як бор нархҳои сини трактора. Акай кулобиё метарсай. Астағфирулло, гу чӣ хеле метарси? Ман ҳеҷ кара метарсам. Умар, мада як бор номерота роҳӣ кун, нависта. Агар барои сатр гап назанем, ягон рӯз бо мегӯянд, агар хар сол 10 ҳазорӣ натин. Максим, Максим, биро гав зан, охи ном таврисӣ мондай, ношигрӣ номат. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, станса ба пеш, станса ба пеш. Салом, айноми бачаҳои метрои Дубенко. Бачаҳои метрои Дубенко, зинда бошӣ. Умар, мада роҳӣ кун номерота. Кукиту. Язгулом ба пеш, ба пеш. Шер гап нест, брат. Миём. Манамед набоши, ном мепурсӣ. Умар, бе таҳқир шава, ҷанг нашава. Оши тоҷикиро хӯрданӣ бошӣ, акаи Исмоила хабар гир. Офарини асабот, Исмоил, зинда. Ака, ширчой дорем? Не, надорем. Қуртоб кай аксия мешад, ошно? Қуртоб аксия кардагӣ будем, ози Магомед Яқубов ҳақоратгӯяк накунем. Насиб боша, рӯзи бозор мерам. Гап нест, биёен. Салом алейкум, Челябинск чанд сума билет туда обратно? Акаҷон, чӣ хеле кунем, ҳамин халқи мо Россияву дигар давлатҳо наравану дар ватани худмон бошем? Думи бизнеса қапем, бародаро. Айқафҳои тиҷорат шавен, айқафҳои бизнес шавен, иншаалло ҳамаш хуб меша, пешравӣ меша. Оста оста ай корҳои ҳамин стройкаву ҳамин чизо бироен, камкам бизнеса часпен. Ягон калуч фурӯшиай, шлёпка фурӯшиай, ягон либосфурӯшиай, патинка, кроссовки, сусу, ягон чида, ё ягон кафе кушоен, ягон интернет магазин кушоен, авиакасса кушоен, оста оста ҳамин тиҷорат бизнеса часпен. Ака Исмоил, амо Амридин аку пурс, ай ки ҷои панҷай буген, ман пурсидестам. Намедонам, не ки Сайридин ай ки ҷои панҷай. Исмоилҷон, мазза нест, дуо кун дар ҳаққам. Аллоҳ шифо дутия, бародар. Фатир шурбода гап нест, саломат бошӣ. Ака, ширчой дорем? Не, надорем. Ака, гӯшти чукча чанда? Чукчаш чия? Ай Москва да арзон буда яқутут. Сайр чоруш мекунӣ. Сайридин вай панҷ нест ку. Исмоил соз додар, алҳамдулилло меша. Билет Санкт Петербург Челябинск чанд сума туда обратно? Дидан дар кор. Э, рост намегум, бародар, не, рост намегӣ. Салом, айноми бачаҳои Чапаеви Қалхозобод. Чапаев Калхозобод, Исроил, ӯ гӯшта ту мехӯрӣ, Исмоил не. Зинда бошӣ, ай ҳаромхӯриро бо хӯрокпазида гузашта не дар аҳволу нависонда. Э, Андрей, бар падарат налат. Қатъи ҳами ҳақорати карагит. Падар налат находа аҳволи ман ҳақорат кунӣ. Охе сагилаин, чӣ ҳаромхӯрӣ кардам? Дар киҷо дидай ҳаромхӯрӣ мана? Э, бадбахти оқи падар, дар киҷо дидай ҳаромхӯрӣ мана? А? Падарналат, даҳантон ранги туалет шидагай, ношигрӣ ҳаму исқотиётон охи. Мегирен дар иҷа мезанен, ша мегирен дар уҷа мезанен, касали спидай, вичай, пичай, ягон касал да напечен охи. Падарналат, дигар ҳами тиёқи подавонӣ бори як ҳаёт дар дастон мегарден, як шумо дорен ҳаму хелӣ. Э, мирем ба ҳаму рустон, харам дора паъдаму чизи шумора. 10 бароварди ини шумо, мире ба ҳаму рустон. Саги лаин, бар падари ақлат налат, тарбиятгарада налат, падар налат. Отавоча дорӣ, падар налат, отавочат насиҳат намекунанд, та ки бачам дар ҳар ҷо номи вай нагир, дар ҳар ҷо нагӯ вай гапа. Саги лаин, ношигре ҳаромзода, номта Андрей монди, фамилията Пушкин, баъд русо татан охи хеле номи русӣ мондӣ. Баъд бовот Пушкина. Ту саги лаин номус дошта бошӣ, нахо фамилията Пушкинов монӣ. Момота Пушкин паридагиай па. Маъруф нависонда ба мошенникӣ чӣ хел русатона мепе. Э, паданалат, маъруф нависондагӣ одам, биё ту паат бар ба бари ман гард, оқи падари ҳаром, биё ту як рӯз чени ман кор ку, паат дар кафи под нохуна мешавад. Саги лаин ҳаром, баъд дар пушти клавиатура шиден, пат-пат карда шиден, эд бар падартоналат ҳаромзодо. Баъд ҳами эфир ман нависондагим ки одамои дашно менависондагӣ надроен. Падар налатҳои беномус, да чиво беномус шудагиен ки да ҳаму ҷа нависондагием ки кадоме ҳақорат мекунад надроя, бо паат имина ту дуромадагӣ ҳами эфирда гав задеси. Эй, саги лаин, ҳами хонае ки даъватнома натиҳанд, даъватат накунанд, мерен маҷбурӣ медроен шумо. Ҳайвон. Нависонда падари ақл навад. Э дам тагир бо ту бо ба ман ки бо я тигаш бо вайша ов додеса. Мардуми Диамон зинда боше. Исмоил аҳамият нате нахондашнон кун. Э ҳами аҳамият шона метем, ҳами мебинам диними янима мекунам, аҳамият наметем, мегум ҷавобшон нагардонам, изо мекашанд, мебурӯянд, мераванд. Не, ино номус надоранд, беномус шудагианд. Комментарияшона намехонӣ ку, нигоҳшона мекунӣ, намехонӣ комментарияшона, бо менависанд, бо менависанд. Як касофат дар ҳамун рӯи эфир ман номи ҳамин эфира нависондагиам ки илтимос надроен, одамои дашномкун илтимос надроен гуфтагиам. Бо иҷа якта нависонда ака Исмоил кам ҳақорат кунен ака. Э мана насиҳат накед. Иними аҳамият наметем, мегум иними дуруғара чой мехӯрам, нигоҳ намекунам, намехонам. Э мегум хай ҳоли ҳоли ақлш ҷош намебиё, ҳоли ақлш ҷош намебиё, хай ҳоли соз меша, ҳоли бас мекуна ҳақората. Не, ябора, ябора, ҳамин хел. Салом а Екатеринбург, марзинда чорни кунам хел ҳаромура сата вайрон накун. Накунен шона чорни, накунен чорни, ман қитвеё гап занам. Олег Газманов, номи Олег мунди. Ҳа чӣ бало дорен ҳама номотон русӣ менависонен, ҳақорат мекунен? Отатон русай? Газманов кияй? Бо отай Газманов? Момата Газманов паридагия? СССР биё манам таълим нате ҷонтагарам. Мегум аввали эфир манам иноро аҳамият надодестам. Вообще кадомеш менависа чорни кара аҳамият надода гуфта хандидесем, шӯхӣ дорум иним хеле ино бас намекунам. Баъд оли ҳами тура 10 карат ҳақорат, 100 карат ҳақоратат кунанд, ором местӣ? Ҳичи ором наместӣ, рӯ тасиё мекунӣ, аймана батар мекунӣ. Оли ҳами тура 100 кас дуро ҳақорат кунанд, девона мешӣ, баъд нигоҳ кун, аймана батар мешӣ. Мардуми Диамон зинда бошед. Ака Исмоил микрофони бешунур та битишон ку. Астағфируллоҳ, синитра. Ака хов надорӣ дар ин номиша? Машини гапзан шуда. Маъруф ман дар киҷо машиникӣ кардам? Маъруф мардаки мардбачаи дуро кани ҳаминҷа да гап зан, ман дар киҷо машиникӣ кардам? Чӣ машиникӣ кардам? Қалинги хоҳар та надодам охи. Астағфируллоҳ, назанам ба худо беман шума бачаҳои гирифтӣ сарам вайрон мешавад. Э ҳамин ҷаман ҳамин эфир дар нависондагим ки илтимос одамое ки ҳақорат мекунед надроен, эфир эфири дӯстона. Бо хай ҳамин гапа нависондагӣ набошӣ. Ҳамин гапа менависӣ ки ҳамино надроян, бо медроян, маҷбур медроян. Баъд раҳшон наметиним хеле ку им хел запретитшон мекунӣ, баъд ба сари симхору пимхору ба ягон шикофи тариқи девор певол медроян баъд ҳамин эфир. Ҳамин ҳамин аввали эфир ҳаминоро нахондесам, иними чақчақ дорум, шӯхӣ дорум, мегум набинум ҳамин комментарияшона намешада. Баъд иними сагила ин 100 бор менависона ҳамо ҳақоратча. Иними Фед Аноярулоев нависонда дар фалонут хар вай кна. Худо дақорат кардеси, дигароро мегӯй ақорат. Э, бар падарат, охи бо биё ҳамин сара вайрон накун. Ай аввали эфир кӯрӣ намебинӣ, қадар ақорат кардеси, ян охи саги лаин бо ту дуромади сари овози вайро гирифтаси. Ҳаромзода, беақлӣ. Охи маъруф нависондагӣ, э фалон ҳамин одамо на тарбия, на тамиз. Э маъруф, э саг маъруф нависондагӣ, ҳаминҷо ҳамин одаме ном та маъруф нависондагӣ, э саги лаин, оқи падар, дар нерви бисёр бозӣ кардаси, ҳаром. Дафшав тез, гирен чор кунен ҳамин маъруфа пат девонаи чия ин саги лаин. Афзал Атоев дафшав тез ҳаминҷа. Ака маъруф шогирди на. Умар тура садқаи номи Умар кунад. Э бача бас куне, ака я шӯрбозан. Э дар бораи хоҳар лишний буд. Нақли чака чӣ шуд, тамом шуд. Олег Олегов биё. Э сарат кал, ақлат кам, нагӯй тари гапора. Не бо тов хӯрдан мана гунаҳгор карданд ки ту хеле гапора нагӯ. Худшон заводид мекунанд, даҳан қақорат мекунанд. Ма маҳтали як чӣ гуфтшон мегӯянд. Нависонда кадоме тарафи лангурӣ Момонҷонро мегирад, ҳаромхӯра, ҳаромхӯрӣ кардае ки девона мешавад, деви бенамус. Кулобӣ, килобӣ, чӣ ҳаромхӯрӣ кардам охи? Чӣ ҳаромхӯрӣ кардам? А? Салом алейкум, чои сағира фақат мехӯрӣ ошо, саломат бош. Э девона даҳан даҳна тапуш гум шав. Ту интерес надорӣ. Интерес надорам Мавҷуда Абдуллоева, чӣ тамошо дорӣ? Мавҷуда Абдуллоева пад интерес надорӣ, мега мургу мехӯрӣ кой дар канали ман. Бо тембол иному занакия Мавҷуда. Охи пад ту агар занаки шудор бошӣ, вақти чӣ кунӣ, чӣ дар рав ҳамон обозӣ ки тоза кихта биё хора паданалат дар канали ман гӯ мехӯрӣ. Ҳаром бо дуромадаи мана хеле ҳақорат дорӣ, хеле насиҳат дорӣ. Сара вайрон накоҷи. Сара вайрон нак. Падараш бисёра. Давай Саидҷон. Акай Абдураҳмон, салом алейкум. Сози акай Абдураҳмон, хуби тенҷӣ? Давай, хоб, майли. Исмоил бародар, ҳақорат накунем бародаро, бас сай ҳақорат накунем, тамом. Хоб, хуш омадӣ бародар. Ҳақорат накунем бародаро, монен я ором шавен, ҳамат ором кунен худтона. Дигар мавзуда мегузарем ки уже сари манам вайрон шуд, дигар мавзуда. Чор никунен ша гуфтам. Кадом икрома? Кадом икрома мегӣ Фирӯз Амирқулов? Салом ака Исмоил Толко бо пеш ҳамия наташахун. Ҳақорат накунем баса. Ака Исмоил муаллим Еврова мешинохт, Ёрова мешинохти дар ҷазира дарс медод, айчу қайша буда. Кӣ бошавад? Шери нар сара вайрон. Психолог буда вай мегӣ Ёров? Исмоил бародар, кӣ туро ҳақорат дорад? Э ҳақорат накунем бародаро, басай. Бас, ҳақорат бас. Ҳақорат бас. Ма Умар, ҳаматон ҳақората бас кунен, тамом сар карем. Ягон мавзӯи дига да бас. Ака Исмоил, ҳамо одамои да поезд мебурорӣ, баъд ёфтан шу хабармон бите, акаи. Гап нест, иншаалло. Бас ай, бас, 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 эй, эй, ҳақорат накунем, бас. Ҳақоратгӯӣ бас. Мегзарем қисми чойхӯрида, тамом. Тамом, астағфириллоҳ. Астағфириллоҳ, бас. Бимон, ман мираму ту дар амон бошӣ. Бимон, ман сӯзаму ту ҷовидон бошӣ. Бимон, ҳар лаҳза чанги номуродиҳо бар рухсорам хати ожанг бигзорад. Бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил, ин маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озорад. Бимон, ишқи ту чун захми фиғони дил, ин маро ҳар лаҳзаву ҳар рӯз озорад. Эй дубора мо бадар шуд, чаро намеоӣ? Дубора моҳи дигар шуд, чаро намеоӣ? Паррандагони муҳоҷир балона баргаштанд. Эй дубора чаҳчаҳ сар шуд, чаро намеоӣ? Эй паррандагони муҳоҷир балона баргаштанд. Эй дубора чаҳчаҳ сар шуд, чаро намеоӣ? Мерам, мерам, мерам. О, ака, одами хуби не ки салому алейк намегирӣ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Клиентҳо рафтанд. Шери зиндакуши мурдапараста бугӯ. Ҳайронам аз мароми ин мардуми паст, ин тоифаи зиндакуши мурдапараст. То ҳаст ба зиллат бикушандат ба ҷафо, то мурд ба иззат бибарандат рӯи даст. Эй ҷоне, то мурд ба иззат бибарандат рӯи даст. Эй дӯст, эй дӯст, эй ранҷи ту аз он кашам ки рӯи ту накӯст. Эй мардум гӯянд, эй мардум гӯянд, эй биҳишт хуб аст ё дӯст. Эй бехабарон, эй бехабарон, биҳишт бо дӯст накӯст. Эй дӯст, сари манзили ту вой бигирям. Эй булбул шаваму, эй булбул шаваму, вой ба такрор бигирям. Эй аз гирьяи ман, эй аз гирьяи ман об шавад санги мазор. зарурат э ҷӯе шаваму э ҷӯе шаваму вой ба такрор бигирям. Гӯшхарӣ омадӣ? Маҳкам. Эй бародар, хоки поят тутиё, эгар ту моро дӯст медорӣ, биё. Эй бародар, хоки поят тутиё, эгар ту моро дӯст медорӣ, биё. Эҳтироми мову ту дар зиндагист, эҳтироми мову ту дар зиндагист, э баъди мурдан э хоҳ биёӣ, хоҳ наё, э баъди мурдан хоҳ биёӣ, хоҳ наё. Эй дӯст, эй дӯст, эй ранҷи ту аз он кашам, ки рӯи ту накӯст. Э мардум гӯянд, э мардум гӯянд, биҳишт хуб аст ё дӯст? Эй бехабарон, эй бехабарон, биҳишт бо дӯст накӯст. Дарё ҷоле миё ни дарё ҷоле во, эй бишкаста сари чинори 50 соле ҷон, эй бишкаста сари чинор, эй афкорам карда ки эй ишқи духтари мардум ба ин ҳолам кард во, эй ишқи духтари мардум ба ин ҳолам кард. Эй ошиқ ки бошиқе ҷигар месӯзад, эй ҷон, эй дар суҳбати маъшуқе табар месӯзад, эй ҷон, эй маҳ дар бари хуршеде эй панаҳ мегардад, эй парвона зи васли шам эй пар месӯзад, эй ҷон, эй парвона зи васли шам эй пар месӯзад. Эй ман мемирам, эй соли баҳоре бошад, эй дар мурдаи ман хешу таборум бошад, тобути маро рӯ-рӯи даст бардорене, шояд ки раса бӯи ватан дар димоғуме. Санҷи дар замин сараки, санҷи дар замин, эй очаи ҷон биё ӯ ҳолакма бибин, ин мулки ғарибира эқин мегуфтане, ин мулки ғарибира эқин мегуфтане ҷон, эй очаи ҷон ин рӯзи сахтакма бибин ҷоне. Нависонда ту мусулмони, Азиз Олимов, ту ба ҳамин ҳақоратат мусулмонӣ? Ҳа таби чӣ хеле ҳақорат карда ба худша бибо чӣ гуфтай? Ту мусулмонӣ? Алҳамдулиллоҳ, мусулмонум бародар. Ту баъди ҳамин ҳақорати карагит худта мусалмон ҳисоб мекунӣ, саги лаин? Баъди ин мебуроян, ай номи ислом гап мезанан, ҳақорат мекунан, охири гапшон давая би. Ҳей худо бигират, эй ай худо бигират, эй Файздин Низомов, ман ҳамин мардум ҳақората бас кунанд гуфта ҳамин қабай хондум, бо байда бас кардам, нигоҳ мекунам, ҳоле ҳам ҳақорат доранд. Несона ака Исмоил як табрикот мегуфти, ака пага як ака туй дора, табрикш мекардем. Оҳ, номаш чия ӯ аката? Саломат бош, э бира ношигрид кор кунӣ, қад ту заибат кардӣ мардума. Кор мекунам, алҳамдулилло, нав ай кор биромадум бародар. Э кал чӣ қанола дорӣ? Нола надорам, сағира дашномот кардам. Несона сағира дашномот кардам, пушаймон шудам, бачаи тел бетои. Ака бас ку мурдем ай хандара. Ту як долбоёб навистай касеш. Азиз Олимов, ахорат накунен ша бародаро, моне даф кунем вай овоза. Хоб, асабо ором шуд хела. Охи ман камтар гуфтум, фикри мардум парешон, ҳақоратгӯӣ бисёр шудеса буд. Барои аввай байт хондум, гуфтум ки хеле ягон ғазал хондум, гуфтум ки фикршон дига шава охи. Ман повур нестам бародар, ман ягон авқота кара наметавонам, повуром дига одама. Ман наметавонам авқот кара, ман ҳамун олевара чӣ таяке ман ҳамиҷадам дашманотат. Озод ранги хар буда ака. Салом алейкум ҳоҷи бобо, ва алейкум, я дам тадгир кали ҳамон истай. Ассалому алейкум, биё ака. Ҳазрат омадайку. Салому алейкум. Сози ака ҷон. Чо кардӣ бародар? Шавида. Не, ростиш ҳамҷа гузаштам, гуфтум инҷа ба бачаам гуфтум саска мегирем ки маҳкам буда. Нав акак рафтам. Ини нав ним соат шуд маҳкам кунем да. Ман намоне ки бич худ тоқам ман рафтагиам чидар кун. Майли ки. Об гирак. Алҳамдулилло меша раҳмат акаҷон. Шукр. Ман инҷа иқа эфир кардам, қати бачаҳо чахчах кардам, гуфтам. Қати амино чахчах кардам, инҷа қа байт мехонам, иқа аққурат мекунанд, сарам вайрон меша, ҷанг мешум қатишон. Я хелаш ҳами қа меги аҳмият натем, аққурат мекунад, караки меандозӣ, бол мекунад, бол мекунад. Гуфти чӣ ки вақте дар ин шабакаҳо вақте ки общаться мекунем, муносибат мекунем ба хати мардум, ҳар як одам ҳамин мнение дар ҳаёти худаш, ҳамин фаҳмиши худаш. О, ҳар ка ба ҳамун чени худаш гав мезанад. Ба ҳар як кадоми ӯз харидса кардан, ҳамдигар объясниться кардан айку. Психологически бояд одам тайёр бошад, чӣ қа. Иҷа связь камтар система. Ман чӣ кардам? Wi-Fi. Ай Wi-Fi чӣ? Ин инҷа бовар ки дига нав ай кор биромадаем, боварам монда шудагӣ, бо ҳами эфир накунам, чӣ хелеам қасиқи мешум ки ранг я омӯхтагӣ буда. Ин 150 сум. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Уҷада кор мекунам. Чӣ нестанда уҷада кор мекунам? Охи ай дасти лангариву бобоҷон 88-та чашмон ҳамаро ҳаромхӯр мебинанд. Коми дар эфир бошад. Курем ба охи, нигоҳ кунед, одама намешиносем. Ки ҷои ман дар лангариву бобоҷон монанда? Лангари ҳаромхӯр нест, лангари шери нара. Бобоҷонам ҳамхе. Уҷада кор мекунам аиста. Лангариро ҳар чӣ меге, ҳар чӣ меге, бовар кунед, онқа бача, аҷоибот бача ва чӯ ҳар чӣ мегеша? Кафе дар куҷои Питере? Кафем дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморскида. Кола муани гумшаҷат сагилаин. Хоб, Фарҳод Зиндадил ба ин саволи додагӣ рав отата пурсохӣ. Ман отат набошам, ки тура фаҳмонам. Охи, саг бача, мегӯм, ҳами аҳамият тона тим, охи, сара вайрон мекунен. Охи, тарбия, равай отат пурс, отата ҳамин савола текан, чӣ мегӯяд, охи? Ё рав очата пурс ҳамин савола. Ай, рав очата кани ҳамин савола те, очат чӣ мегӯяд? Графики кори кафем ина, графики кори диде, ай соати 9:00 то соати 23:00. Фаҳмидӣ, бародар? Ай соати 9:00 то соати 23:00. Ай қишлоқи туе, афанди? Бале, ман алҳамдулиллоҳ сағири қишлоқум. Чо кара қишлоқиё? Қишлоқиё чӣ кор кардиян? Бо ита ай қишлоқӣ мегӣ, намирди ту ба мана бо шаҳри маъруф тасиёл па таҳтаков майдирини ягон моғул биромадагӣ, пад бо ман ака қишлоқиёро пас мезанӣ, тасиё маймун. Баъд ама отата як бор пурс, ай қишлоқ неста, очата пурс, ай киҷоа. Баъд ами ҳамаи мо ай қишлоқ буромадагим, ай қишлоқ калон шудагим, қишлоқи қишлоқӣ бо гавзаниша бин, тасиё маймун. Баъд оли ам таҳтаком ай биё даҳан мана коки, оли ягон гап безе буд мегӯм. Баъд оли ам таҳтаком ай та ягон қишлоқӣ гузаштагӣ бо, тасиё маймуни ҳаром. Дар куҷо таваллуд шудагӣ? Дар шаҳри Ваҳдат. Ин пачқилиян қишлоқӣ қил, қишлоқӣ чо кара қишлоқиёрохи? Э, баъд қишлоқ ҳар як кадро дора, ҳар як одамои бақувват дора. Баъд ту девонаи чӣ, ту хеле меги, беақлаи барсаков чия? Ман алҳамдулиллоҳ мусалмонам, алҳамдулиллоҳ тоҷикам ва алҳамдулиллоҳ сағири қишлоқам. Фаҳмидӣ? Ай дирини кӯҳма, ай таи кӯҳу пуштаома, дирини қишлоқда калон шудагим, таи кӯҳу пуштада, рӯи хоку чангу иними алафдаравию ҳезиму повелу иними хеле коро қати калон шудагим, говбонию подавонию ами хеле қати. Чокара қишлоқиё, худо гиратапа, ҳайвон. Гуфти ҳамон гапҳои кавказо, хайван. Қурутоб чанд пул шуд? Қурутоб 300 рубл бо 400 рубл. Чия, худозада, ганда ҳақоратҳои безеб навистаси, беимон, сар кал кадай курад. О, ай қишлоқ рост, морам ай қишлоқе, манам қаҳрм мекунам. Ба пеш ака нариём, молодцы. Брат, ай Питер граница чӣ хел чӣ мери? Ай Питер граница через Челябинск мери, болои хару хутик дар ранги мо. Охи, ҷой да гап нест, бародар, машаалло, қишлоқ ҷои муқаддас. Ами э, чӣ ранги саг ҷакидесӣ? Абудаби. Ман алҳамдулиллоҳ инсонам, саг не. Чашмота рав тавбат ки, додарҷон, гӯшота тоза ки. Ман гав задисем, наҷакидесем. Дили месӯза ба ин бачаҳои ёш, ба кӯдакишон фақат гӯшошонда чизе задай, гӯшошон парди, гӯшшон кафидай. Бечора, дили месӯза. Баро бародар, соз гапзан, дод назан, қаҳр кардӣ. Гапи вай би қаҳр мекунам, охи ба қаҳр нама. Нависондай бобош сартарошона бихон, сартарошона чӣ хеле хеле вазъиятҳо, брат, меган намемонанд дигар Россия дрои рост боша, брат. Э, мардум дуромадеса ози қазияи барон Абду чӣ қазия ва? Салом, ака, кадом метро дай? Приморский метро да, бародарҷон. Камтар ай худ рафтагиай, леки камаш мондааст. Ту чӣ кораи фолбини охи? Ай чӣ медонӣ мана камо мондай, зиёд мондай? Ту фолбини пар ё ки ту пар тари хеле дорӣ, шох дорӣ? Ай киҷо медонӣ камо мондай мана? Эй пад ами ака Исмоил, саломан. Рост меги, ака, ай бахилишон аҳамият надиҳ. Билета дидан дар кора. Имрон, гапта фикр кун, бинавис. Имрон чӣ нависонда? Имрон о меган абрӯ барона кидат кида. Э, додар, худа кадом аср бедор шудӣ? Вай чанд сол пеш буд, ба мошини раҳ Тоҷикистон рои бедокумент ғам наметиҳад. Намедонам, рости гап, ака. Вай фусус намонд. Абудаби туро дар қапи қишлоқӣ нахӯрдӣ. Нависонда ту зурут ба ман намераса, паат нагӯ. Ту кӣ ки зури ман дар ту намерасидай, оқи падар? О, бедор. Ман ҳар чӣ гуфтам, этта гуфтам. Чоя блогери худо, ман блогери, ман да лайк монед. Бачаҳои раҳати калон ҳо мешиносам, бачаҳои раҳати калон ҳама бисёруш рафиқоам. Як дил мегад буру, буру, як дилам мегад нару, нару. Бовар надорам, бидон, бидон, таркат накунам. О, султони қалбам ту ҳастӣ, ту ҳастӣ, дарвозаҳои диламро шикастӣ, паймони ёре ки бар ман бубастӣ, дар интизорам. О, шоми кӯчаи дунё, дунё, сайри кӯчаи шабҳо, шабҳо, бо ёди ту ман ҳар ҷо, ҳар ҷо дар интизорам. О, як дил мега буру, буру, як дилам мегад нару, нару. Бовар надорам, бидон, бидон, таркат накунам. О, шоми кӯчаи зибо, зибо, сайри кӯчаи дунё, дунё, бо ёди ту ман ҳар ҷо, ҳар ҷо дар интизорам. О, Султони қалбам ту ҳастӣ, ту ҳастӣ, дарвозаҳои диламро шикастӣ, паймони ёре ки бар ман бубастӣ, эй ман интизорам. Салом аз бачаҳои Самакат аз ноҳияи Ёвон. Моҳ мардуми Ёвон зинда бошен. Нависонда ранги Илҳом як ба як мезанӣ нависонда. Саша Карим ту ки? Исмоил ҷавоб те сартарошхона. Э ман намедонам сартарошхона э? Хоб намедонам рости гап. Я тавриси бихон ку. Алкаш хити. Ака клиентот гирифтан. Не, хесан рафтан. И чоя чӣ дошт? Ҳеч надорам. Э, бемамсо чӣ менесем? Охи эй мардум, ман ҳамин байдоро барои чӣ хондестам ки ҳамин шумо не тит шавен, набестен ҳамиҷа ҳақорат накунед. Чӣ ба номи ҳамин эфир да ман нависондагим ки дашномнависо илтимос надроене ки бо медроен? Савол шумо. Аббос оли мегуфтум як гапи хушрӯ, астағфириллоҳ. Сагпаронако айби шумо, ай бешухӣ нигоҳ надорен, кор накаресен бешухӣ. Ойлика мегирену кор намекунен. Иними охранаҳоро гӯ қаравулои даҳани дара. Охи бепропс ҷавоб метиҳан одаморо, байним хелӣ мекунанд, эфира ҷазир мекунанд. Э ман бачаҳои раҳатиро любойша мешиносам бародар, любойша, айму калонаш то майдаша ҳамаша медонам. Мардуми Бухоро зинда бошен. Аренда кафе чанд пул месупорӣ? 110 000. Ку Илҳом Муродовро гирифт. Ман Илҳом Муродовро намедонам. Медонам, почохона мешиносам, ҳамаша мешиносам. Ай пати гуфта. Эй рав дафшав сагила, ин та ай ки микая мана ҳақорат дорӣ, баъд бо бахшида мепурсӣ, бо ҳаромзодаро бин дар инҷа мана чӣ гуфтесай. Эй гире барои клеткашда маҳкам куней буза, ай ки ҷои канда карай. Баъд 10 бор гуфтам ин бузора банде бегаҳиё. Мебиёрам меҷӯшаншона ба сар метиҳан. Ай ҷӯшида гире бандешона. Банде ин буро ман ҳама агароторо ҷазир кард, ҳамаро гӯҳ барих я ҷоя ка. Баъд ҳамин буз ақл надорада, ин медава сари ин шохда мепара, медава сари ӯ шохда мепара. Баъд ай рӯи иним хеле ҳарҷо париданшона ба ягон рӯз ягон ҷошон ягон чӣ меша мезананд, мекушаншона, ба мегӯянд ки навбат подӣ кӣ буд ирӯз? Бузоро наоварай, бузо сарҳуянд. Ман отатам ҳарчи мегӣ манам. Баъд отатамам. Саг пак дорӣ. Оли пага соҳибаш пайдо мешаванд. Ва алайкум ассалом Орзуқулов. Зинда бошӣ ака, илтимос ёрдам кунед. Чӣ ёрдам кунед? Нав ту мана ҳақорат надоштӣ шербача? Нав ҳаминҷа мана ҳақорат доштӣ, бо ози мегӣ ёрдам кунед. Ай аввал медурӯи ҳақорат мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, бо иҷа мебиёӣ, бо хелӣ менависонӣ. Ному шербача нависондагӣ не ки худ шербача нести, характери Чанд солаи ту? Кору чия, Коля? Ном та аввал тоҷикӣ навис, ба биё чақчақ кунем. Хай, бинда, оли мебини сар. Буз. Бузора банд, эй. Ини ме айби шоди бека. Бузора оварай бастаю. Э такора бастаю, бузора сар додай. Барои буз муза маҳкам кунен охи. Меганам дароса. Не, ака, ман гав даромадам. Айтани ҳаме ака ман. Э боши, Исмоил, зинда бошӣ. Ака, як чӣ таъриф мекунӣ хита? Муслим, чӣ таъриф карам, брат? Чӣ таъриф карам? Беги як чӣ хита таъриф мекунӣ? Кай таъриф карам? Мара админ те Исмоил Шодибек хова. Дайду Нисо ҳаминҷа нести? Дайду Нисо. Э бача, аму чоит хунук шуд. Давр даври бузу. Рост мегӣ. Ови шӯрбо да гап нест да. Э зинда бошем. Ака, илтимос, ма да ёрдам дода метавонӣ. Чо карай, шербача? Чӣ проблема дорӣ? На, она даромадӣ, дурӯғ нагӯ, аввали эфир да ҳаминҷа будӣ. Фаррух ҳамин чиз. Э бахшиш пурс, агар мард бошӣ, ай ҳами паат гуфтагӣ. Э даф шав ту, ай ки микай мана саг гуфтеси ва ҳарчи ҳарчи ҷакидеси, аққора дорӣ, бахшиш намепурсӣ, ман бо ай ту бахшиш пурсам. Э бар падарат наълат, падар наълати ҳарром. Оқи падари ҳарром, биз. Гум шав тез айҷа. Алҳамдулилло, не мера савдо мера хотун. Леки ҷомада гап нест, саломат бошӣ. Ака, сабук шав. Э не, ман сабукум, қавазби нест, мо на 100 кило шудам. Яса чанд килом, яса 4 килом ҳамиқавам. 5000 рубл барои квартира ма чанд мош. Хахе кор ку, шербача, охи. Дина як шомад, уна перфоратор шада, уҷа мондай, 5000 гирифт, рафт, наовардай. Ва иш 15 000 мошин ма задем, гуфт гирифтай, рафтай, наовардай. Ҳами хели як 10 кас шуда, ҳами хели каристай охи. А бача хезе кор куне, чанд моҳ шуд мегӣ кор накардам, чо кор намекунӣ? Бас кунен ҳами феъли, барои 5000 айб нестай, ту будрои ай ин пурсӣ, ай вай пурсӣ. Чӣ хели ҷавонмарди ту? Хе буро ини мис дар ҳами шаҳри Питер, хе биё, ман тура пага як кор меём, пага мери, бегаҳ мебурора, 5000 метата меша? Хе биё пеши ман, биё. Хе биё, рӯзи кори сеҳазорӣ биё, ини инҷа биё, ман мегум соҳиби корро мегум, 5000 метията, пешакӣ корта буд ку, бар пули квартира тате рав кор ку, дар Питер бошӣ, меша? Хе биё. Несонда ту имон надорӣ сар. Ами ту ба имон. Ту ба имон ин намардӣ. Дафшар теза инҷа. Хуфтана нахондем, шома хондум, хуфтана нахондем, оли мер мехонам. Шам чин шампу гулвору итому чин чи. Ман шома хонда будум, эфир сар дода будем баъди вай. Оли ман дар корхона хона нарафтам. Ту гум мешай ҳоли би. И ё фолбина ё буз. Ё фолбина ё буз. У тебя растут волосы в носу. Мегум ресторан кушом, конкурент мешам. Не, конкурент ай қурутот форидайша. Битиш. Исмоил, як додарам миёнаш дард мекуна, як массажш дард кора. Биёр, массажш мекунам худам. Биёр, массажш мекунам худам. Эй чархо фалаки маро Ба чарх овардӣ, кӯлобӣ бидум, маро ба Балх овардӣ, ҷон. Эй кӯлобӣ будум, оби ширин мехӯрдум, эй саргашта, маро ба оби талх овардӣ, ҷон. Эй саргашта, маро ба оби талх овардӣ. Якам хов намекунада. Ака Исмоили, бузаиқа помойка бутеш. Намефаҳмидагиша аҳамият натен, акаҷон. Зинда бошӣ. Девонаи ту, о девона, чӣ тамошо мекунӣ, девона? Ина ту ҳушёр, чӣ да мана тамошо мекунӣ? Салом, акаи шербача, номерота равон кун: +7 952 225 69 33. Чо кари? Нина Расули қассоб мегӯян, инҷа биё. Расул ай куҷо омадӣ? Муҳаммад Расул Абдурасул ном дорӣ? Паспортта чӣ ном дорӣ? Муҳаммад Расул ном дорӣ? Муҳаммад Расул. Амин, амина мегӯянд, двойник и ман ай, рост мегӯянд. Шумо чӣ мегӯем? Ку амин ранги ман аст, нест? Сам дели монандем бешухӣ. Одам мешавӣ. О. Ака, бугӯ, барои чӣ гӯшти буз бӯй мекунад? Барои чӣ гӯшти буз бӯй мекунад? Бузои пири вай бошам, пиртари вай бошам, бӯ мекунам. Барои чӣ охӯ? Бузои ягон алаф палафи айсои. Не, не, ман Идибек нестам, ман Исмоила. Айсоби чӣ? Буш айсои пириш меша, айсои ягон алаф палафи, ягон эми безеб мехӯрада. Ака Исмоилу, бузаиқа помойка бутеш нависам. Девонаи ту, овози зур, афсӯза, мухлис надорем. Буза хурди, серкаша бухор. Э хон, ами яхе сагои оқирим пага. Чин пас қазо меша. Мехезу мерам, моли мекушум, мехезу мерам. Куло ба пеш, саломат бошед. Салом алейкум. Ака, ай ноҳияи Ҷайҳун як сурудхон. Намедонам, ноҳияи Ҷайҳунуш куҷо дай? Майлаш, ҳаматон зинда бошед, саломат бошедон, намехоҳам. Идибек риштона паст када. Э, ман Идибек ном надорум, э! Ман Исмоил ном дорум, садқатон шам, одам мана мешиносен, мега Идибек риштона паст када. Ман Идибек ном надорум, Исмоил ном дорум. Исмоил пага ай ҷома кун, рӯй мекунам барои сардард. Гап нест. Шӯхӣ кардем. Зинда бошӣ. Аки Идибек риштона кун. Не, не, не. Хай, ман рафтам, шумо қатъи ман гап намезанем. Гап заистам ку? Шермада, ман да ту ёрдам кун, меарза. Чӣ ёрдам кунам, Тахмина Шарипова? Ака, барои чӣ гӯшти буз бӯй намекунад? Ту да савол доди, сен ранги додартай нависта. Муҳаммад Расула гу буза гира охи. Бузора чон намегирӣ? Ман буза нағза, бузам намефурӯшам. Кай ман буза овардам? Охи не, бузора чон сар доди, ҳамаш омадиан, эфири ман даромадиан. Бузо? Шавам буз зайзам. Кадоме ай оғли касе канда кардиан, поат омадиан, ва ва заданам, мара ҷазир кунам. Агоратуро ҳам мара хӯрдам. Ман намедонам, корчаву таварам гирам, биём, аяра калошна бигирам. Гашличора хӯрдан, даф ку паҳт соҳибш набиё, масалан. Ино доранд соҳиб да бо. Ино бузои бесоҳиб нестан, ино соҳиб доранд, ки медоранд. Баъд агар соҳиб медоштанд, соҳибошон просто беаҳамият айда, иноро ҳами омӯхта кардаги сар додагианд. Э, хеле сайру шайру чугури ки ман калаша нахаду мегирам. Говори, о. Ам хеле кина? О. Хеле. И паат баъзеш ку бетака монда. Бетака монда? Пеш маро. Соҳиби соҳибошона гуфтан дар кор, ягон такаи хар. Просто подара, такҳои калон калон подара бурдан, фурӯхтан охир. Агар ҳам такҳо мебуд, камкам мепаридшона, соз мешидам. Баъд задан агарот пагарот ҳам мураҷазир кардам. Исмоил, зинда бошӣ. Не, ишками худат кушолай нест. Давай, хоб, панот ба худо. Шӯхӣ кардем, девона. Саломат бошӣ, панот ба худо. Давай. Э, нависонда, э, и холабоҷаи май нависта, кия ин? Муслим ки боша, мега ин холабоҷаи ман. Гап нест. Қумсангир ба пеш, ака Исмоил, мада ёрдам кунам мешавад. Чӣ ёрдам кардан дар кор? Овоз хаста набоша, як хел фонограмма қатишенти намехона, саломат бошӣ. Не, рони пошда як гӯшти бугин дора, қассоб ёд бигир. Исмоил дар заправкаи Рустам футболбозӣ кардагӣ. О Ҷайҳун Қумсангир, саломат бошед, тахмина ман ёрдам кунам. Ай Карим Исмоил меши, брата? Не, ман айси меган моҳии дандондору худори ҳалоле. Ман намедонам, модари бемор дорум, то саҳара бедорум. Чӣ бемора? Қассоб, рони пои буза бин, пои чапаш як гӯшти бугин дора, анамура бигир, бу намекуна, қассоб ёд бигир. Хоб, чо кади, Юдибек чӣ тема карди? Се э бизичо бузо канда кардям, моҳии дандону теҷ и хел намедони. Ҷайҳуну Қумсангира, Қумсангира медонам, охи дар борааш байд намедонам, мегӯм. Рони пои буза бин, пои чапашда як гӯшти бугин дора. Аллоҳ модарта шифо тиҳад, тахмина. Саломат бошӣ, шифои комил. Раҳмат, ака сиркашон ёра беақла. Бура намозта хон. Мерам, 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 оли шампгрвели чим чиам хеле оли мерам. Бемории рӯҳӣ. Салом алейкум, чӣ хизмат кунем? Чӣ беморӣ? Бемории рӯҳӣ ай, Аллоҳ шифош битиҳад. Дар ки ҷои модарат? Короче, хел алҳамдулилла. Э бача, якта хон суруди Шабнам барои саи, ман намедонам. Бовар накунед, занг занед, нишонтон битам. Эфир дро, эфир ҳаминҷа прямой эфир да дро. Як шаба он ранҷ ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Саъди маълима мешиноси? Аси меганҷа ки боша Саъди маълим? Маълимон буд, бачи маълим Маҳмадизоро авай мегӣ? Ака Исмоил, ҳамсоямон, агар авай гуфтеса. Ака Исмоил, чои талх хӯрдаси? Бале, судайси кулобӣ зиндаву сурамон. Тахмина ҳамавақт дар хона бо дуо хонем. Ман наметавонам дуромада. Ман як бор фатиршӯрборо дар 82-юм микрорайон хӯрда будам. Исмоил, биё ҳаминҷа дар коргарота чанд сум ойлик метӣ? Коргаро ма ятш додармай, додармай, қати додарам 50 да 50-ем. Чизе шава, я ҷояи мардумон бачи акамай аяти бо коргаро. Эй, ман, короче, чанд коргар доштум, 3000-у 4000 метем рӯзашонда. Ови калтакула бизан, эй калтакула гир дига. Салом алейкум, Игор, ҳоло ҳама нашинохти нависонда. Кира мегуфта бошед? Қати ки гап заси? Э барбос, қати ки гап заси? Игор, Игор дорӣ? Кия Игор? Крокодил, кира гуфтаси? Қати ки гап заси? Ҷа ягон Игор нест ку. Калтакалос, гаждагар, беномус, гадо, гушна, гаждагар. Як бор дига барои бурам хоб кунам, саҳар кор дорам. Ойлики зур медода, ака Исмоил. Ёрдамш кунед, тахминара чӣ пайваст шава? Исмоил, чор кас мебарам, ҳама охранникоам, фатиршӯрбо хӯрӣ. Гап нест. Э тира собака меган, собака меган, барое ки гӯшошон карай дорад. Касе парди гӯшшона кафондай. Бо ёд намефаҳманд, ки ман инсонам, гап зесам, инсон бори гап зесам. Инсонда ҳа-ҳа-ҳа. Игор, тар кади, тема маҳкам меша. Бахшиш пурс, манам бахшиш мепурсам. Кия Игор? Ту мана Игор гуфтаси? Ту беақлӣ, ман Исмоил ном дорам. Игор кия? Ягон язната Игор? Ҳад кадом язнаш қати путат карай мана чун. Номам Исмоил, бародарҷон, тахаллусам Исмоил, номам Ҷунайдулло, фамилиям Исмоилов. Бо ягон чиз дига дар кората? Игр, ба фикрам, ки ягон язнаи рустай путат карди, чун мегум, ами чанд бор гуфтум, ки ами кепкара хемонам, ки шиносам ман намешиносе. Охи, ман фақат ами хе мегардам барои ава. Ина диди, шинохти ман. Исмоил ном дорам ман, бародарҷон, аз шаҳри Ваҳдат мешам. Бо чӣ маълумот дар кората? Давлатро фил бардорад, ҳиммататро паша Ҳиндустон барад. Бале, Саша Карим, рост мегӯӣ. Шури қатъи алоқада нести, Исмоил? Шури кӣ боша? Э, як бори дигар байт бугӯ. Чида гуфтум, аз номи ман повура раҳмат бугӯ, нагуфтӣ. Вай додармай, гуфтумош. Аббос, гапои қабе гап назан. Я мо Аббоси ғармӣ набоша? Ами ака инсони хубай, кам бахилӣ кунӣ аз барои Алло. Охир ман ҳаминода чӣ зарар расондам, намедонам. Не, дигар игра мега Исмоил. Игр кия дар иҷа? Бо и тигри Ваҳдатай. Ҳаким Сечака мешиноси, Исмоил? Ҳаким Сечак не, номуд Алиша дига. Беҳтарин ном Ҷунайдуллоҳ. Бале, номи асосим Ҷунайдуллоҳ, ай бародаро. Номум Ҷунайдулло, фамилиям Исмоилов, тахаллусум Исмоил, Исмоил Тоҷик меганам, фаҳмидем? А так номум Ҷунайдулло, ай бародаро, Ҷунайдулло. Ар қишлоқи Арбобӣ зинда. Ака Исмоил, ҳамун тахминара кубин корроша. Ман зубор намекушом, Азиз. Азиз, ман 9 моҳ шуд зубор намекушом. Ман зубор кушоданирам нестам, бародар. Ягон чи ёрдамаш мекунам, не ки худам зубор намекушом ша. Саломат. Куя ғазал барои бачаҳои Ваҳдат бигӣ. Акаҷон, ҳами эфир будагиёро биген, як сумия чанқаи зуршон роса ёрдам. Ман аниқ накарда наметавонам тахмина. Ту ватсапи ман да буро, алоқада ман бинам, аввал ҳамаша аниқ кунам, қоидавӣ кунам, баъд суҳбат, баъд дар кор шава. Гуфти ӯ гапҳо роӣ мекунам бачаҳо да хеле безубор. Ман зубор намекушам. Ҳастанд, группа дорум ман, дар оҷа бачаҳои группаан ҳастанд, дар оҷа роӣ мекунам, ягон чизи ёрдамат мекунам, бе видео, бе ҳичи. Лекин аввал ман бояд бинам, аниқ кунам ҳама тарафаи. Хеле ба як нависондан ман бовар намекунам, фаҳмиди? Тахмина ватсапам дар номером ҳаст, дар видеом ҳаст: +7 952 225 69 33. Ака, накушо зубор. Ман намекушом зубор. Майли, акаҷон, зинда бошед. Модара нигоҳбин ку, модара нигоҳ кунда. Модар бемор шудагиай, аллакай фарзанд маҷбур шудагиай, ки ай дигаро кӯмак пурсад. Лекин як бор фикр кунем, вақт шуда мо бемор мешудем, модаромон ай ҳичка пул намепурсиданд, кӯмак намепурсиданд, то последний чизшона мефурӯхтану ё ин ки чизи боигарӣ доштагишона сарф мекарданд, то ин ки фарзандошона хӯронану пӯшонану фарзандошона тарбияи дуруст кунанд. Модаре, модар, бовар кунед, як шаба дус беста як минута ранҷи модара мо баҳо дода наметавонем. Як минуташа, бародарҷонам, як минутша, бовар кунед. Эҳ, модар, модар. Боз омадам ба кӯи ту, эй қиблаи умед. Ай модаре, ки соати ҷонам сарои ту. Боз омадам, ки бӯса занам бар мазори ту. Эй модаре, ки соати ҷонам фидои туст. Оҳ, модарам, модарам, эй модарам, модарам. Модар, модаре, каси ба ҳиммат бошаде, дидори шарифию ғанимат бошаде, аз маҳзани пандиу бигир арзоние, фардо чӣ кунӣ ки ганҷи қимат бошаде, модар парастори дил, эй рӯшани шояд умру ман, эй рӯшани қалбу чароғи манзилам, модар парастори дилам, эй рӯшани қалбу чароғи манзилам. Бале, ман ёрдам мекунам. Ака, мара коргар гир. Кадом видеотонда наёфтам? Исмоил бачаи хуби, раҳмат ба ҳамсоя бародарш. Ака, ку бугӣ? Рост, модар беҳтарин неъмати бебаҳост. Лангари далез накунӣ, ҳақорат накун, судайси кулобӣ, брат. Исмоил бачаи хуби, раҳмат ба ҷоном, фидои модар. Ҳамин видеоҳо шонда. Ака, бас кун, хидма қапида наметавонам. Шакарӣ, барои чӣ? Аё модар, аё модар, ба ҳарфоям намо бовар, аё модар, аё модар, ба ҳарфоям намо бовар, ба ҷуз Аллоҳу пайғамбар касе набвад зи ту беҳтар. Аё модар, аё модар, дуоям деҳ, аё модар, дуоям деҳ, аё модар, аё модар, аё модар. Дар ҳозир ФСБ сахт назорат дорад барои переводо, ку бинем, аниқ боша касалӣ ҷону шуда. Аё модар, ту хушрӯӣ, ту зебоӣ, ту хушрӯӣ, суруди аллаҳоятро чаро дигар намегӯӣ? Нависондан гирем, ман хондан гирем, бохтари аз даст нависондан гирем, ман хондан гирем. Аё модар, ту хушрӯӣ, ту зебою ту хушбӯӣ, суруди аллаҳоятро чаро дигар намегӯӣ? Дилу ҷонам фидои ту, фидои хандаҳои ту, аё модар, аё модар, аё модар, аё модар, аё модар, барфоям намо бовар, ба ҷуз Аллоҳу пайғамбар касе набвад зи ту беҳтар, касе набвад зи ту беҳтар. Оҳ, модарам. Садоям кун, садоям кун, чаро аз ман ҷудоӣ ту? Ту зеби хонадони ман, ту нури дидагони ман, ҳабиби ман, табиби ман, азизу меҳрубони ман. Аё модар, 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 аё модар. Муаллимам, ту устодам, ту имдодам, ту иршодам, ту фарҳангу забони ман, ту илҳому ту эҷодам. Аё модар, аё модар, аё модар, аё модар. Аё модар, бирафтӣ дар ҷавонӣ, бароям сард гашта зиндагонӣ. Куҷо шуд хандаву меҳру садоят? Куҷо шуд он нигоҳи пурсафоят? Куҷо шуд хандаву меҳру садоят? Куҷо шуд он нигоҳи пурсафоят? Куҷо шуд он нигоҳи пурсадоят? Аё модар, бирафтӣ аз бари ман, ба оби дида таргашт бистари ман, ба оби дида таргашт бистари ман. Худоё, ту бигардон, модари ҷон, шавад аз нав хуршед бар сари ман, шавад аз нав хуршед бар сари ман. Аё модар, аё модар, аё модар, ту хушрӯй, ту зебоӣ, ту хушбӯй, ту зебоӣ, ту хушрӯй. Суруди аълоятро чаро дигар намегӯӣ? Суруди аълоятро чаро дигар намегӯӣ? Аё модар, аё модар, аё модар, бирафтӣ аз бари ман, бо оби дида таргашт бистари ман. Худоё, ту бигардон, модари ҷон, шавад аз нав хуршед бар сари ман. Аё модар, ҷаҳонам бе ту хор аст, маро бо ту суруру ҳам баҳор аст. Биё модар, ки пазмони ту гаштам, биё модар, ки чашм интизорат ҳаст. Иҷаша хато нависондӣ, иҷаша ман хонда наметавонам. Аё модар, аё модар, аё модар, аё модар. Ана ҷура ай қишлоқи тангаи зинда бошӣ. Бо як шеъри дига нависон бошӣ, бо як шеъри дига. Сол ай ту духтури муллои чӣ ҳама кора одамо ҳам хеле корора кардесам. Ман садш мекунам, ваъда метавонам. Чӣ нестам тахмина, ман фикр бачаҳои Ваҳдат, кӯчаи Пашадара, фақат ба саломат бохтари тангаи. Аҳсан ба қаламат, модар, Худо раҳмат кунад модарта. Омин. Бале, гап зан. Нос чӣ шуд, бародар, мехарам? Не, нос, мо носта сару кор надорем, брат, хато каресӣ. Мо носхару носфурӯш нестем, на мехарем, на мефурӯшем. Брат, ты не туда попал, фаҳмидӣ? Оҳ, модарам ҷон, модараме ҷон, модарам ҷон, модарам ҷон, модарам ҷон, модарам, ганҷи ягонаям, хуршеди хонаям, ганҷи ягонаям, хуршеди хонаям. Э фарзанди ту бузург, э фарзанди ту калон, э монанди зиндагӣ. Хеле сахт омодаи ҳозиршам бидам. Дилогоҳон, дилогоҳон, дилам сард аст, медонед. Дилогоҳон, дилогоҳон, дилам сард аст, медонед. Ҳадисам аз мақоли шишаву санг аст, медонед, намедонед, намедонед. Гурӯҳе дар наистони замона най мерезам, гурӯҳе дар наистони замона ранг мерезанд. Эй наям дар ранг афтод, найранг аст, медонед, намедонед, намедонед. Эй модари ширин, эй модари дилсӯзу ғамхор буд, чунонам дилкашу бисёр, ки гӯё ин биҳишту ва ман низ дар биҳишт будам, ки гӯё то абад бо ин як чойи кабути талх, пиёлаи гулпахтаи чинӣ сара дам метияне ки дилогоҳ ку. Ами ту ватсапи мада бинавис, як дуам хеле касалай, мо то ҳозир духтур кофсем. Мардум, дар хуби якдигар бошем. Бале, сарнавишт будам, вале ту рафтиу рафт аз ман он бахти ҷовидонам, вале ту рафтиу рафт аз ман хушдилӣ. Не, ина шеър хонда намешавад, оҳанг да намеғалта. Як шеъри оҳанг да меғалтагӣ боша, ин шеърат оҳанг да намеғалта. Аэропорти Душанбе полный овқати лой зер кадай. Устод Афзалшоҳи Шодӣ, бале, дурӯғ гуфтан торикии имон. Дар куҷои ту доим металбӣ, хоҳар? Мано бисуду фурӯ рех ҳарчи дандон буд, э набуд дандон лобон буд. Ай Рӯдакӣ мегирем. Эй маро бисуду фурӯ рех ҳарчи дандон буд, эй набуд дандон лобал чароғи тобон буд, эй сафеду симзада буду дуру марҷон буд, э ситораи саҳарӣ буду қатраи борон буд. Намонду кунун зон ҳама бисуду бирехт, чӣ наҳс буд ман бигӯям, ки наҳси кайвон буд. То ҷаҳон буд аз сари одам фароз, кас набуд аз роҳи дониш бениёз. Э мардумони бехирад андар бохирад андар замон, роҳи донишро ба ҳар гуна забон гир карданду гиромӣ доштанд, то ба санг андар ҳаме бинбоштан, ай бинвиштанд. Э дониш андар дил чароғи равшан аст, э ва бад бар тани ту ҷавшан аст. Якта Абдураҳмони Ҷомӣ бихон, медонӣ? Нигоҳ ка, Абдураҳмон Ҷомӣ чӣ мегӯянд: аз ҷумла кутубҳо, ки дар бар дорӣ, судат накунад, чу нафси кофар дорӣ. Сарро ба замин чӣ мебарӣ вақти намоз, онро ба замин бубар, ки дар сар дорӣ. Мо чоя мебардорем дар и гап. Эй лаънат ба касе, ки аз лаънат ба касе, ки аз ватан канда шавад, эй лаънат ба касе, ки аз ватан канда шавад, э афтад ба ғарибию ба кас банда шавад. Э чархи фалаке гардаду ояд ба ватан, э чархи фалаке гардаду ояд ба ватан, ин мурдаи 100 сола зинав зинда шавад, ин мурдаи 100 сола зинав зинда шавад. Ғарибӣ кӯи сахт аст, эй бародар, ғарибӣ кӯи сахт аст, эй бародар, ғарибонро накузору наёзор. Э саҳар хестан дари хона кушодам, бидидам як ғарибе хуфта бемор. Сарашро бар сари зону ниҳодам, э лабонашро бусидам чун падарвор. Бигуфтам: эй ҷавон, асл аз куҷоӣ? Э бигуфто: асли ман аз асли Булғор. Бигуфтам: эй ҷавон, асл аз куҷоӣ? Бигуфто: асли ман аз асли Булғор. Не, аки, хеле шерош намеша, ки Худо шоҳида, хела шуд, ба ҳамин аккаунт металбил. Э, не, накунени хеле. Э, бо ҷанг сар шуд, бо ҷанг сар шуд, бо ҷанг сар шуд. Бас кунен, бас кунен, дило, бас, бас, бас. Умар ака, ҳамин шеърта тарҷумаш аку. И шоир мега, касе айватан меброя, лаънат гуфта. Не, и шоир мега, ки касе айватан меброяву ба як каси дига ошиқ мешаву банда мешав, анавая гуфта, фаҳмиди? Иними худо бехабарое, ки мебиёянд, дими занакои руса мегиранд ку, авайро гуфтага. Ини дурӯғ гаме лангарина бидро. Исмоил, тахмина куани хундас боша, ёрдамш кунем. Билол Раҷабзода, Билол Раҷабзода, ҳамин тахминаро ман номрои ватсап ма гуфтам: +7 952 220 952 225 69 33. Номрои телефони ман 952 225 69 33. Ватсапи ман да зан зан, ман қачи гав занам ку, аниқ кунам, чӣ мушкил дора, чӣ мушкилӣ дора. Оё мушкили серьёзный, мушкили ҷиддиай, мушкили чӣ хелия, ки апад зубор охина намешава ку, ба як даҳан гап гуфт, сразу задрори пул ҷамъ куниша. Якумш, дуюмш, ман зубор намекушам. Як шаба он ранҷ, ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Очаи хушгапу хуш, ширинзабонӣ, дармони ҷонӣ, ай модари ҷон, модарам. Аҳ, и ба ритми хуҷандиё мешида, ина хонда ба ритми хуҷандиё. Ширинзабонӣ, дармони ҷонӣ, ай модари ҷон, модарам. Танҳо бароям ту меҳрубонӣ, ту меҳрубонӣ, эй модари ҷон, модарам. Оҳанг шуд, сразу эҷод мешавад. Модар, модар, ба ҷон баробар модар, э, дубора нашуд ба кас муяссар модар. Нолам зи ғамат, хок бар сар гирам. Давомаш чӣ буд? Кошке бимирам дар пеши пои модар. Эй ширинзабонӣ, дармони ҷонӣ, ширинзабонӣ, дармони ҷонӣ, эй модари ҷон, модарам, эй модари ҷон, модарам, эй модари ҷон, модарам, эй модари ҷон, модарам. Танҳо бароям ту меҳрубонӣ, модар, модарам, модар, эй модарам, эй модарам, аҳ, модарам. Ана ҷура дило, модарам. Ака Исмоил, як калонтар дар корай дар болои сари муҳоҷиро, ҳама бояд яккаса гӯш кунанд, ҳама якмуш боша. Умед ки ҳастай ку, Аюб. Мо Аюб калони муҳоҷиро шудестай. Аюби юрист, ранги хосият Ортиқово мехонесон. Э, остината ҷунбунда буро, ёр, ёре, э, ошиқата сӯзунда буро, ёр, ёре, ошиқата сӯзунда буро, ёр, ёре, ошиқата сӯзунда буро, ёр, ёре. Ай, хандара киштимо. Э, мачо бамурам, мачо, гули гулонае, э, мачо бамурам, мачо, гули гулонае. Бар мадфани модарам чу гул бигзорам, ман мӯи сафеди хешро бишморам, чун панҷаи хуршед. Сарам бинвозад аз панҷаи нарми модарам, нарми модарам ёд дорам. Э, остината ҷунбунда буро, ёр, ёре, э, ошиқата сӯзунда буро, ёр, ёре. Аз касонсой, касонсойш киҷо? Алло шифош диҳ. Омин, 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 омин. Тахмина, ватсапи ман да нависон, ман дар ватсапам ҷавоб бидметем, иншаалло. Ватсапи ман да нависонен, нависон. Салом, бародар, дар Питер киҷода? Иҷома дар метро Приморский, Железноводский 68. Аю балангари брат када. Косонсой, Узбекистон, салом. Оҳ, мардуми Узбекистон, зинда бошед. Ёрон ҳама ҷо, вале ватан дар як ҷост. Ҳар санги ватан мисоли ҳайкал зебост. Олам ҳама ҷо азиз, лекин бар мо, бар ман модар яктост, Тоҷикистон яктост. Аббо, ёрону бародарон, зи мо ёд кунед, бо фотиҳаи рӯҳи маро шод кунед. Ҳамин баъд чӣ хеле буд? Ёрону бародарон, маро ёд кунед, бо фотиҳаи рӯҳи маро шод кунед. Тобути маро қадам қадам бардоред. Чӣ хеле буд ҳамин? Э, тобути маро зи чӯби шамшод кунед. Ёрону бародарон, маро ёд кунед. Баъди маргам дар сари қабрам гиристанҳо чӣ суд? Аз қафои тобутам сад вой гуфтанҳо чӣ суд? Э, дар зиндагӣ қадрам накардӣ, нохалаф. Э, дар зиндагӣ қадрам накардӣ, нохалаф. Э, аз баъди маргам бачаи хуб буд гуфтанҳо чӣ суд? Э, вое, ё занг зане. Исмоил, ту кай успеть карди иққа шеру ғазал аз ёд кардӣ? Расода, шоирон мурданду шоир шудӣ, аз кадом ҷо пайдо шудӣ? Э, ман чақчақ дорум просто. Ака Исмоил, маро молодец гӯед нагуфтӣ. Намози хуфтана қазо мекунӣ? Э, оли барвақтай, нав соат 12 як шиста. Оли нав соат 12. Э, бача, номероша дод, тахмина, гир, навис, ҷавоб метиҳад, иншаалло. +7 952 225 69 33. Номро ма гирифтӣ, бас будаги сохӣ. Ҳамкурс сози хубӣ меша. Ануш кӣ боша? Ануш, Ануш, Ануш кӣ боша? Ҳамкурси ман будай, касе будай. Ануш кӣ боша? Номероша партаку, бинавис. Исмоил, аввал би номери Тоҷикистон боша, бо бинавис ягон. Ман номери кира нависонам? Номери, номрои худ ма нависонам, мегӯм +7 952 225 69 33 гуфтесам. Дило, як мушт зи хоки модари хушназарам, мушти дигаре зи хоки пои поки падарам, чун ҳадяи вопасинашон бо фарзанд резед ба гӯри ман, чун ман даргузарам. Оҳ, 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 ина ҷура. Ҳамин бохтарира шери ватан шахон нависонда. Кадомае шери ватанаш? Шери ватан. Ёрон ҳама ҷо, вале ватан дар як ҷост. И ҳар санги ватан висоли хайкал зебост. Олам ҳама ҷо азиз, лекин бар ман э модар яктост, э Тоҷикистон яктост. И Тоҷикистон ватани ман. Тоҷикистон яктост. Як мушт зи хоки модари хушназарам, и мушти дигаре зи хоки поки падарам. Чун ҳадяи вопасинашон бар фарзанд, резед ба гӯри ман, чу ман даргузарам. Ана ҷура диден, акар дар Питер белиночао. Аллоҳ ёру мададгортон. Эфира мекушем, бародаро. Модар доред? Алҳамдулиллоҳ, дорам, бародар. Модарам зинда, падарам не. Модар, модар ҳақиқатан ватани мо бештар. Бале, Исмоил, ҳами тахминан мега номерома партофтум, таку бин, ягон номерома дайта. Ман дар эфир мо чӣ мебинам? Прямой эфир дида намеша. Ман ай прямой эфир буром ба мебинам. Руслан, алҳамдулиллах, всё нормально у меня, у меня всё нормально. Хоб, Ануш ку, бинавис. Ануш ки боша? Ануш, Ануш кия? Бахтиёр, Ануш ки боша? Ануш кадом ҳамкурсмон Ануш ном дошт? Ягон ҳамкурси Ануш доштем? Бабки нужны, братан, бабки, да, бабки, как без бабки? Ака, Искодар ба пеш гӯед. Искодар, Искодарш киҷо боша? Ами бача ами аввала Искодар, Искодар гуфта. Ами бохтариро номроша гир, шоири созай. Баррухуфтана хон, бира хуфтана хон, мерам, иншалло. Ака, як пиёла чой бидай. О, салом алейкум, ако, ба пеш. Чоям мехӯрем, охирша чои морам халос шуда. Охирон пиёлаи чой, чоям халос шуд, эфирам адо. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Рӯи столора мешакем ҳамаш чира, салфеткурои селима мебинем, ки баъди мо бу. Дар куҷои Россия чойхона доред? Дар шаҳри Санкт Петербург, дар метро Приморский, Железноводский, 68. Ман агар даргузарам назди падар гӯроне. Шоира би чӣ мегам? Ман агар даргузарам назди падар гӯронед, ки маро баҳри падар рози ниҳон бисёр аст. Парикмахери моро дидӣ? Парикмахер, парикмахера дидем, парикмахера. Панотон ба Худо, бародарои азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон. Ман эфира мекушам, иншоаллоҳ. Ана баъди эфир мерем хона, я дастуро мешавем, я сусу мекунем. Ба хоб омадем.